Шом бахайр, мардуми шарифи Тоҷикистон. 2-3 рӯз пеш Иқболи клоун холе мекунад, ки хеле кори хуб кест, яъне ки группаи бисёр экстремистҳо чӣ қадар хурсанде ҳастанд. Даже дина номоя хелшо намегирам, барое ки ай 100 гапе ки мезананд, як ду гапшон рост мебурояд. Ин мада дар кор аст. Даже ба заношон қасам хӯрданд, ки Иқбол як соат пеш аз олам гузашт, бояд пули қарзи налог, пули давлата меспора, баъд мурдаша метаҳам. Мардуми шарифи Тоҷикистон, ман мехоҳам имрӯз мнение худман гап занам. Иқбол ай налог қарз дорад 38 000 евро ва уже сентябр Иқболда адвокати хуб дар кор аст. Гуфтиянш, ки адвокат бигир. Иқбол бояд дар сари суд бисёр чора бояд ҷавоб бида. И Радиои Озодӣ гуфта буд, ки Иқбол, вақте ки тура дар сари суд савол метаҳам, иқадар зани тоҷика туҳмат кеси, бор ман гуфт, ки ман ягон зани тоҷика туҳмат накардистам. Иқбол бояд 40 то 45 ҳазор еврои дига бояд адвокат бигирад, ки Иқбола гуфтагиянд, ки тада адвокати хуби хуб дар кор аст. Не ки и клоун надорад, ки пул биспора. Шумо дар хотир дорем, ки именно дар Америка барои налог як соҳибкор, як банкири руса Тинкофа барои 50 000 доллар қариб 50 сол тюрьма шудам. 50 сол. Мардуми шарифи Тоҷикистон, пули налога спорид и депортатсияш карданд именно аз территорияи Америка. Пожизненно Америка рафтан наметавонад. Иқбол бозӣ дорад ба налог, худаш медонад, худаш медонад, ки бояд споридан дар кора. Иқбола вақт додагиям 3 ҳафта, не ки Иқбол дигарое надорад, худша ба клоунӣ духтеса, ки имрӯз яке мардуми шарифи Тоҷикистон бовар мекунад. Не ки мардуми ғариби тоҷик, картаи Иқбол, ман медонам, ки шумо чанд сум пул роя мекунем, 180 сум пули калона нест. Не ки касе ки 1 рубл роя мекунад, дар пеши қонун ҷавоб медиҳад. 180 рубл, 250 рубл, бисёри бисёр 450 рубл ай Краснодар рӯш кардагиям, 450 рубл. Иқбол бояд, ман мегӯм, вақти соат шуд, бояд то 8 сентябр бояд 38 000 евро бояд пули налога бояд биспорад. Агар наспорад, Иқбола ба ҷавобгарӣ мекашанд. Иқбол касал нест. Ба гуфтаи группаи бисёр экстремистҳо, ӯ клоун буд и клоун мемонад. Не только группаи бисёр экстремистҳо ва як направление хуби Российской Федерация. Бисёр хуфаю як клоун одамай, як чёртик одамай, ба гуфтаи бародарои рус. Иқбол дига айдисиш ҳичи намеяд. Иқбола ачаш, яъне мо оча мегем, Иқбола ачаш қатиш рафта будай, ки агар шумо фарзанди маро депортатсия кунем, фарзанди ман гомосексуалистай, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон зинош мекунанд, именно дар СИЗО и дар тюрьма. Давлати исломия, 90 фоизаш мусулмонай, мусулмон гомосексуалистҳоро бад мебинанд, фарзанди маро роӣ накунем именно Ҷумҳурии Тоҷикистон. Мардуми шарифи Тоҷикистон, бисёриё занг мезанед. Иқбол бовар кунем, накунем, даже ҳамада хубаш кӯшиш кисем, ки ҳақорат накунем, ягон ҷош даже дард намекунем. Иштагияй просто гарда хам кесае, ки мардум мада пул рӯй кунад. 38 000 евро бояд срочно, срочно Иқбол бояд пули налога бояд биспорад. Муҳаммад Иқболи Садриддин, я тебя проклинаю, мефаҳмӣ? Клон. Бале, мардуми мо сода аст. Ман нотарсида мегӯм, агар сарта хам кунӣ дар сайтҳои интернетӣ пул гирӯӣ мекунанд. Агар сода набошем, на худ дар сайтҳои запрещено дар Ҷумҳурии Тоҷикистон и дар Российская Федерация копейка боша, барои 1 рубл ҷавоб медиҳем. Ино запрещено ҳастанд. Э мардуми шарифи Тоҷикистон, э мардуми ғариби тоҷик. 256 нафаре ки имрӯз бо як направление мегӯянд ки Исоқ Фаюб вақте ки Российская Федерация, Верховный суди Российской Федерация мебахшен, терроризм эълоншон карданд, айнамурзе рӯйкаги Тоҷикистон рафтагиянд. Бора дар намуҷа мо як қоғаз пешниҳод мекунем, дар намуҷа арисавашон мекунем, дар намуҷа сроки хубшон метаҳанд. Барои ҳамо мо дина рафта будем. Дина рафта будем, мо аризаи моро қабул карданд ба қонуну қоидааш бо як заявление дига дар генералӣ, именно барои номрое ки мемона аз Сбербанк талаб дорад аз мардум пул. Эй номард, эй номард, бубуро кор ку, охиран ки се нашу такси биза, бо на қарздора налог 8000 евро такси зеисай, навиштае ки ҳар рӯз 200 еврои меспорам. Бубуро такси биза, мошин дорӣ, чӣ ба мошинта намефурӯшӣ, биспори пули налоги давлата? Ти ҷавонора гиҷо бурдеси? Иқболи чумо, худо лаънатат кунам, ту мара хушвақт тамошо кеси. Иқбол, бо мегумад, я тебя проклинаю, долбоёб, ту ҷавонои ёш ёша бурдеси. 2001, 2002, 2003. Э чумо, тай худо наметарсӣ? Ту фикри модарои пир вора намекунӣ? Бубуро кор ку, фарзанда бубура кор куна, ду оила бубура кор куна, ранги дига занои тоҷик. Агар шумо ҳар чор бубуроин кор кунем, қариб 150 то 200 еврора як рӯза кор мекунӣ. Хай, янгом дари чианку ба гуфтаи худат сақачашон мегуфтаи. Шумо бояд бихӯрен, хоб кунен, шумо барои ман сақачаем. Иқбол, ман бисёр чиҳо медонам. Бубуро кор, такси биза. Ҳусена, ай Ҳусена, шу чӣ ка медорӣ ту? Ван як чортик, тан як чортик. Ван хоин, тан хоин. Иқбол, дил ба модарои пир бисӯзад. Ҳамин модари пирта мебинӣ, худо лаънатат куна, фикр мекунӣ ку, агар мара гуфта будай ку, қариб як бисту чанд видео тайёр кардагӣ, гуфта будай бачата, агар мара айсари суд арисават кунанд, ҳамин видеои мара як ҳафта як бор бимон, ҳамин модари мара гишта намон. Охи ту фарзандои ин модарои азиза бурда куни тӯма кеси, фикр намекунӣ, ё як ҷо меованд мехӯранд. Иқбол, ва худо лаънатат кунад тура. Ин мард бошида бимбирӣ. План Б да нашид, бехмона ба касал бигирем. Коре ки кеси мардум хандидесай. Коре ки кеси именно группа бисёр экстремисто гапое ки мезананд. Иқбол, биё ранги мард гап занем. Баска клоунита, баска. Там ду се чортикое ки 70-80 солае ки ҳамун бывший назатиҳои террористҳои запрещено дастгирид мекунанд, имрӯз пага ҳастанд именно территория Российской Федерация. Исоқ Фаюб кор кесай. Бо мегумад дар рухи гапон, баска клоунита, бубуро кор ка, бубуро кор ка. Имрӯз ман 11 соат кор кардам, ина бубуромада эфир ма гузарондесам. Бубуро мардак вори кор ка, дила ба мардум бисӯза. Охи худат гуфта будӣ, худат гуфта будӣ ки ман дар пул дар кор нест, ман барои миллатам кор кесам. Чӣ хел бифаҳмем, Иқбол? Вақте ки картотон, картое ки ба ҷойгӣ доштед, ки дар комментариҳо менависед, как группаи бисёр экстремисто, вақте ки Исоқу Фаюб атаковатон кард, кислородтонро маҳкам кард, чортик, ба рӯи рост шидем. Ам хел аст? Мир мард ношида. Мегӯям ку падар по гирифт, фарзанд по мемонад. Хай падари ту ҳаромхӯр буд. Клон. Бубро бугӯ. Бугӯ эй мардуми ғариби тоҷик. Ман ду бева дорам. 3-4 фарзанди ҳаромӣ дорам. Як ачаи астаткаи падари ҳаромо чӣ ном дошт? Монда охи як беваи дига. Хай зури ман намераса, ман як тупои одамо бугӯ. Бугӯ як чортик одамо ма. Фарзанди ма чортикай. Бимбурам хел одаме ки ай мардум пул талаб дорад. Талбидесем. Лаънат ба он хел мард. Позор, позор. Мардум шуморо хандидесанд. Хандидесанд. Бале. Да. Мардуми шариф Тоҷикистон метонен YouTube, метонен WhatsApp ҳастан бародарое ки дастгирӣ мекунем, номерои WhatsApp-а навиштан бигирем. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Ном фамилият ҳама гуфтӣ бародар? Номам ТҶК. ТҶК. Кадом направление? Экстремисто ки террористо? Биё ранги мард вори гап занем. Нахан, нахан. Инҷа агар ту зани тоҷика ҳурмат кунӣ ки фамилия дорам, як чи бугум, ту кадом направление? Ма демократияро дастгирӣ мекунам, ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонро ма дастгирӣ мекунам. Даст пеши ба. Барое ки миллати ма ором аст. Ма дастгирӣ мекунам мухолифоро. Мухолифое ки имрӯз ма чанд видео мондам ки лаънат ба шумо ки шумо на ақли гапзанӣ дорем, на ақли одамгарӣ. Ба гуфтаи шумо, ба гуфтаи шумо ҳамин кори Муҳаммад Иқбол, микрофон та гирон ка. Микрофон гиронай. Коре ки дастат расидесай, коре ки Муҳаммад Иқбол кесай. Чӣ гуфтанӣ? Ака Муҳаммад Иқбол, ака Муҳаммад Иқбол чо кардааст? Шери нарай. Шери наре ки мега 4 миллион зани тоҷик фоҳиша аст. Модари ту фоҳиша аст? Ту хоҳар дорӣ? Кай гуфтааст ҳамин гапҳоро фоҳиша гуфтагӣ? Ҳам як гапа мехафӣ бародар. Я минут бе, я минут бе. Исоқу ба факт далел гап мезанад. Я минут хоҳари миллати тоҷик. Далелро биёр. Я минутак, я минут. Тамом, всё. Касе боши набоши, тамом гӯш кун. Не ки мард дорӣ. Хаяк нест ки савол. Инами Фирдавс ки биромад дар Исроил гап зад. Гӯш кун, гӯш кун. Амира саволам ҳамее ки амо дар армияи Исроил мана савол ку ту худат гап зад. Ин шантаж кардагия бародар. Баъзе услубҳои ки амниятиё мебинанд, баъд аку ӯро ба ҳақорат мекунанд, баъд мегарданд, да ин мегарданд. Барои он хотир бояд аввал бифаҳмем. Савол ҳамее ки капас сӯхтагия, бале. Савол ҳамее ки дар армияи Исроил хизмат кард. Ман бигардонам, я минута. Сини киштагӣ нест, амира мефаҳмӣ? Исроил аввали таърихаш то ҳамин ҳозира 500 000 фаластинӣ киштагӣ нест. Фаҳмидӣ амира? Бес, бес, бес. Ҳиҷоби занта гирифт. Худ дар Россия хоҳарта таҷовуз кард. Хоҳар дидира, нами хоҳари худша чи ба сатри ҳами чортика намегиранд хоҳарша. Ва гӯш кун. Любой миллат тоҷика. Хоҳари любой миллати тоҷика. Фаҳмидӣ чӣ мегӯяд? Чӣ гуфта? Зани любой миллата чӣ гуфт? Ҳеч нагуфт. Хоҳари любой миллати тоҷика фоҳиша кард ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Хоҳари тамоми Гӯш ки бародари азиз, чиба гапҳои ту ҳамаш дурӯғанд. Ҳамин видеое ки мекунӣ ҳамаш дурӯғ гап мезанӣ. Чиба? Охе гуфтӣ ки Муҳаммад Иқбол мурдааст. Чӣ дурӯғ мегӯӣ? Охе худтон гуфтем группаи бисёр экстремистҳо ба занотон қасам Ман гурӯҳи бисёра кор надорам. Ман ягон гурӯҳига кор надорам. Гуфтӣ ки Муҳаммад Иқбол мурдааст. Чӣ дурӯғ мегӯӣ? Тармазӣ, тармазӣ, гиҷо гум шудӣ? Тармазӣ, тармазӣ. Худо лаънатон кунад. Шумо ҳамин қадар куну ҳунар доред. Бимбирен арӯстонда, ахи мард бошида бимбирен ки Худо лаънатон кунад. Хоҳаротона фоҳиша гуфтесай. Ака ҳам хоҳарои падаратуро ҳаму Астағфируллоҳ, ҳамин гапро гап назанем. Марҳамат, бубурен, гап занем, нагрезем, нагрезем. Тамоми видеотон надорум, худо лаънатон кунам. Бачаҳо кор кистан, муҳоҷиро. Ташаккури зиёд бачаҳои Сипар ва ҳастан бачаҳое ки именно ай стройка дастгирӣ мекунанд. Бародари ҳақиқат 24 б группаи 24 Данғара удофан чанд бор дуромадӣ, ай сара бубурем, илтимосро мекунем, бубурем, гап занем имрӯз. Ба факти далел. Марҳамат. Номерои WhatsApp вале ҳаминро бинависем 967 позор, позор, худо лаънатон кунанд дар ҳаёт марчин ранги соқу фаёб. Ма як чи фикр мекунем ки яхе мебурем ки дастгириш мекунем. Лаънат ба шумо, марда. Лаънат ки имрӯз шумо зани тоҷика ҳурмат намекунед. Лаънат. Чӣ коре ки ҳестам, ма ба хотири зани тоҷик ҳестам. Ба хотири зани ин миллат кардистам. Бовар кунед. Ба хотири ягон кас дига накардистам. Ман намегузорам ки дуф зани тоҷик дар азоб бошад. Не только ма, биёен ҳама каса, ҳама каса бороться барем. Соли 90 басту набуд. Дӯстони азиз, ман ҳар рӯз мондесам видео. Ки ҳастанд ино? Через Афғонистон медурем, Кӯҳистони Бадахшона отдельно мекунем. Ман имрӯзо мондесам, именно барои шуморо мондесам, ҷавоно. Ҳамин рӯзо парои 3000 штрафун карданд дар ҷои кор. Ҳамин рӯз боварам кунем накунем, 5000 штрафун карданд. Дар байни як ҳафта 8000 штрафун карданд, ки ҷои кори мо дар 45 минут кор мекунем ва 15 минут метавонем ба телефон. Лекин ман имрӯз се-чор видео бо 20 минута мекунем, бо 2 минута короткий мекунем, ки ҳамҷои асосии шуна гӯш кунем. Ҷавоно ки ҳастанд, гӯш кунед, чӣ мехоҳанд. Мо Бухоро, Самарқанд аҳдис додем пока. Як давлати мо ба гуфтаи падари миллат ки як майда ҳастем, бо имрӯз ё чӣ гуфтесам? Як фикр кунед шумо. Дидесем ки Индия байрақша дар дигар космосҳо, дидем ки миллиардо одам байрақша бардошт, гира карданд. Имрӯз мо фақат барои риши сатр. Эй ҷавоно, биёед мо кӯшиш кунем ки дар тамоми, не только дар ин планета, дар дигар планетаҳо байрақи азизмонро боло кунем. Ман имрӯз видео мондам будам ки группаи бисёри экстремистҳо мехоҳанд ки мо дар Европа моҳи сентябр байрақи шариф Тоҷикистонро мехоҳанд дард. Қасам хӯрдам. Ман имрӯз чанд видео мондам, дӯстони азиз, чанд видео. 724 нафар именно территория Российской Федерация, аммо рӯзе ки Верховный суд Российской Федерация терроризм эълон кардаги ҳастанд, именно назарияи террористҳои запрещено дар Ҷумҳурии Тоҷикистон и дар Российской Федерация, мардуми шаҳри Тоҷикистон ҳафтсад чанд нафар пулшон рӯй кардагианд. Мо агар ҳам ҳафтсад чанд нафарра ҳози сари рашона бигирем, дигар ҷавоно айдими и ҳароми иқболе ки имрӯз барои як рубл нанг намуди ӯ одама бин, даже чӣ хеле ки мега ҳуш рафтаги, дусте рӯши даже соатша айдаши гирифтагӣ нестам. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Шумо Аюб Исоқовед? Бале, Исоқов Аюб. Ман дар эфир ҳастем, бародар, агар ягон бале, прямой эфир, илтимос мекунам, мана чизе мегӯем, бигӯем, именно зани тоҷика чафа нашуд, бародари азиз. Ман бародаратон. Тоҷикистонро ҷазир карда дар соли дар падари очав аташра наалат ҳаром хирора. Фақат охичон ҳама дизан мегирезан Россияву дар Европа мегардад, бо таъқиб мекунам падарматҳои ҳаром. Бародар, ман видеое ки мемондесам, мегӯшонам, мега и фотошоп ай. Охи видео ман ҳамчун ҳамун гирифтесам. Даҳ бор тамошо кард дар падари очаш наалат. Фақат борам соли 93-ра барои дар кӯи буда. Астағфируллоҳ. Дунё чиҷа ҳаром карда, мо 100 сол ақиб задем. Раҳмат ба падар, раҳмат ба падар, раҳмат ба падар. Бародари азиз, ма ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, гапи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон не, ма гапи политикои Российской Федерация ё ки, бародари азиз, профессорое ки мегӯянд, ман гапи он навози ман мегӯм, ки Абдуллои Нурӣ именно миллати тоҷика гуфт, то 2045 сол ақиб кашид. Ман вақти соатша мегӯм, дар кор шава. Ма барои ки ман баромадагӣ именно барои зани тоҷик ман гап задагӣ, ман награда дорам, мефаҳмӣ, бародари азиз? Именно айдани ООН ман шинавидам, айдани намезадем, ба ин дараҷа намезад. Мумкин мо ай дигар давлатҳо агар ҷанг намекардам, ҳамин хел пешравӣ мешид. Ма пага бо насиб эфир мебурам бо як эшони. Имрӯз як мулло қатъи алоқа баромадан, як видео муроӣ кардан, баъд бо фикр мекунем, ки о Абдуллои Нурӣ кӣ будае. Мефаҳми, бародари азиз? Дӯсти мара 10 минута записа, бале. Бисёрш намефаҳманд, бисёрш намефаҳманд, ки ки Абдуллои Нуриш ё оппозитсия кия. Ҳар ё ҳамаш наркоманда, дизд, розаран, рехтагӣ нами Россия меяд, ҳар фақат ёра ғайбат кини, дар лак зана ки дар лак оша ғайбат мекунӣ, инам хелиам ғайбат, ғайбат. Падармавад чо кай Тоҷикистон хай дар бой давлат дизд, розан ҳаста яктанимта. Зинда бошед, бародари азиз. Не, не, бародари азиз, мо Исоқов Аюб до конца хоҳад зад, мефаҳмем, бародари азиз. Ман барои миллатам любой корро мекунам, хун матаён брезем, именно барои озодӣ, пешравии ин миллат. Ман дар ягон чи дар кор нест, бародар, бародар, бародари азиз, мебахшем. Ман кӯшиш кистам, ки на ба Русия қурат кунам, на ба ҳечи. Ман оромонам. Мо бояд дидем, ки ман Индияра тамошо кардем, бародар, Индияра диди, диди, бародар, 1 миллиарду 200 миллион байрақа бардоштам, мефаҳмед шумо? Байрақшона, байрақчои майда гира кардам, гира кардам, дидем охи. Ана мара байрақи мо шуморо мега, ки мо моҳи сентябр дар Франсия дар метем конститутсиятона ва байрақтона. Ман имрӯз видео мондам, короткий, короткий. Барои байрақшон ба чӣ роҳҳо мераванд, барои байрақи ватаншон, барои хоки ватаншон. Бисёр чора таърих намедонад. Ин паданалато мераванд дар Европаи ҳаромзод, мераванд, ами фақат ғайбат, ғайбат, ғайбат. Безор шем. Баъд соли навина асера ба ёд биёр, нони ҷигори хӯрдагем, ба номи нони ҷигорам наёфтаем, ба номи худо азоби ба дараҷаи азоб кашидагем. Бале, бародар, хай, просто ҷавонот ман бугум, аги 2003, 2004 якҷо метавонад, бародар, нахе шумо бубурен, агар 10 минути не, 20 минути гап занен, мардума бояд як ҷавонора, именно ҷавоно ҳастанд, 426 нафар ҷавоно пул рӯй ай 2000 усо. Чӣ намедонам, мисол меояд ба самолёт, меяд, шикам дар Тоҷикистон меояд, шикам баъд ғайбат, ҳама наркоманда, ҳама дизди, розан, хичона баъдо мегирезам, гуно мекунам, як инҷа хичона ба соф кар мегардам, давлатора ғайбат кардагӣ. Раҳмат ба падар, бародар. Ахи бубурем, именно барои ҷавоно биёем бикунем, бародар, ки модарошон пира, модарошон ва як умед калоншон кардан, қарз гирифтан, ки бачаам бира, биё, индисмона бигӣ, неки барои 100 сум, мефаҳмӣ, бародар, ҳеҷ чӣ накунад, депортатсияш мешавад пажизм, бародар. Намефаҳмам, ки ами барои чӣ гап. Ама ягон хиш савол дошта бошад, ҳанӯз гапзанӣ ягон майда савол надорад. Исобаса авлод чапфам, ягон бесаводи, беақли наби дарбадара. Хайёк да, бародар, ман дидестам, ки шумо мо калони ма, бародар, мегӯм, вақте ки на шумо туромадед, салом додем, барои ки ҷамоа дар қариби яксад чанд нафар одам тамошо дорад. Хай, может быть, аймонда калон бошад, хай, будуро бугӯ салом алейкум. Мана агар салом натен, зидди ман бошем, бугӯ мардуме ки тамошо доранд, салом алейкум, механдед. Ҳеҷ ҳеҷ кара накушта, ҳамин гапи озод бизан. Бале. Оппозитсиони гапи ҳалол бизан. Гапи ҳалол, ба факти далел, бародар, ранги дигар давлатҳо, ба факти далел гап зан. Ман гапошона ҳамашона гирифтагием, бародар, ҳамаи гапошона гирифтам, короткий, бисту чанд минута. Ман имрӯз видеои мара тамошо кардаги бошем, ман имрӯз чор видео паҳн кардам, 10 минута, бисту чанд минута, бо 40 секунда, 40 секунда мондум, ки ё чӣ мехоҳанд, хоҳари моро мехоҳанд зино кунанд, хоҳари ин миллата. Хоҳари шуморо, хоҳари мара. Тоҷик мурд, не шоно ба ҳеҷ коми ҳақ боша, Худованд ба ҳамон ҳақдор мерасонад. Никарда ё ба ҳақ, агар ҳақ мешидан, ҳам ҷо мегирифтан, ҷазир мекардам. Лекин Худованд ҷазиршон кард, ҳамаш гирифтан рафтан. Бале, бале, зинда бошӣ, бародари азиз. Бале. Ба ҳазор, 2000 одам шон никарда, никарда Тоҷикистона наму инамо хасша гирифтан чӣ кар наметавонад, хасша. Бародар, ма ҳукумати ма ба қуввата, ҳукумати ма уже давни давно медонам. Ҳукумат уже як бор шаташа хурд, не ки мо бояд именно ҷавономона бояд, бародар, сайтҳои интернетӣ ози шикаст додеса, именно ҷавононро бояд мо бубурем ҳар рӯз. Не ки ма кор мекунам, мо имрӯз халқи Тоҷикистон беномус нестан, не бояд никарда ватанша намепӯшам, ба дигар давлат никарда чӣ намекунам, ҳамавақт мехезад, любое время тайёр халқ. Бале, бародари азиз, имрӯз шуна мегам, ба худо, ман ҳам тамошо мекунам, гапи нами гапи, ба худо, охир пеш аз он салом алейкум, баъд тига гапи соз бизан. Ман мемонам, шумо ҳамин чиша мемонам, бародар, ҳамин чиша ман мемонам, сразу оп ҳуй меравам. Хай, мегӯм ку, ман агар ба ҷои мо бошам, мебурам, мегӯм, ака, худо кар гингим кунан, ами предатель м накунан, акаҷон, бовар кида, бародар, ами гадом кунан, ами хоинам накунан. Мебурам, мегӯм, Муҳаммад Иқбол, ту чӣ гап задеси? Ту хоҳари любой миллата мегӯй, охи худо лаънатат кунад, хоҳари худам, хоҳар дорӣ, апа дорӣ, оча дорӣ, чӣ гапаи? Бародар, бародар, мо имрӯз гӯш кардем, ки ман имрӯз просто успеть накардем, ман насиб боша, пага бо эфир мебурам, мемонам. Гӯш кардем, ки группа иш иш очошона чи ҳақорат мекунам, гӯш кардем имрӯз хушо. Раҳмат ба фарин, ҳамеша ман гӯш кардам, очаи шиша боидесай, апаи шиша боидесай, ҳамин наход прямой эфир ҳар беҳақ набоши, тани гапа мегӯй. Бале. Номи киси очата дар прямой эфир мегирӣ. Бале, астағфирулла, бародар, астағфирулла, бале. Мо зинда бошед, бародар, бубураем, бародаро, зинда бошед, дар хизмати ин миллатем, бародар. Ҳадисмон чизи дигар кори ман аст, кори ман аст, ки ман зур тонистесам, ки и экстремистҳо, террористҳоро поини худ аз байн бар мефиристорад. Салом алейкум, салом алейкум. Салом алейкум, ака, хубе? Ва алейкум ассалом. И як хоҳар омадеса, тамошо кеса, сара будонед, агар маро бишнавем. Хоҳари, як минута, акаҷон, як минут, ами апам бисёр занг зеса. Салом алейкум. Аяму чӣ бикшем, бародар? Ютубтона бикшем, баъд тамошо мекунем, бародар, мебахшем, овозотон. Ва алейкум ассалом, эфир даем, бародар. Шукри худо, бародар. Ами дина мо як хурсандӣ, ки ман именно то моҳи январ отпуск даем, бародар. Ман 15 рӯза уже заявление мора генерали бо қабул кард, именно барои картошон, ки мо мехоҳем именно ба хотири ҷавонон, ки ягон кас ягон копейка гирӯӣ накунад, ки пиши панҷара нарава. Қабул кардам. Мо имрӯз, бародар, эфирмонро мегӯем, як 2 соат, 3 соат дур дароз кунем. Агар ягон чи гуфтанӣ боши, именно ами Иқболе, ки ҳози ман намедонам, охира ман чиш бугум, коре ки кесай, хандат мегирад, бефаҳми, бародар, ханда мегирад, бовар кунед мара. Ӯро ҳама мешиносанд, ӯро ҳама мешиносанд, яки як гап гуфтанем, бародар. Бародар, майли, ами аққурат накунем. Ман, бародари азиз, дина Москвада будам, бародар, ман Самара даем, ҳозираша Самара даем. Ҳамин ба хотири халқ, ба хотири миллат, ба хотири давлат хизмат карда. Қасам ба худо ва қасам ба Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ман дар ягон чи дар кор нест, на барои лайк, на барои просмотр, на барои ягон чи. Ба худо қасам мехӯрам, қасам ба шири сафеди модарам, бародар, бародар, қасам ба шири сафеди модарам, ман ами Россия Мумкин ғазабиши ӯра, ман ягон чи надорум. Кира, бародар? Бародар, аз шумо як эҳтиромона хоҳиш мекунам. Мале, гап за, бародар. Агар барои халқ, барои ватан, барои миллат, барои мақсад, хайр, рӯз ака ном бигирӣ, баъд мегӯянд, ки мақсад бо ягон гап мегам. Бале. Агар шароитон бошад, бародар, ҳамин занҳои тоҷика, занҳои тоҷика не, мо хато мекунем, мақсад ягон кас ҳақорат мекунад, мо фаронӣҳо мегӯем, не ки ака занҳои тоҷика мегӯем, занҳои блогерҳои тоҷика. Агар шароитон бошад, бародар, кам кам агар мақсад дар асоси конститутсия, дар асоси мақсад қонун гап занем, беҳтарин мешавад. Ман ҳамин қадар мехостум. Бародару азиз, ман якумаш хума блогер ҳисоб намекунам. Ман гапи шуморо фаҳмидам, бародар. Ман ҳақиқати ман чӣ хел ки гап зестам, бояд мо хел гап занем. Ё намефаҳманд ягон чо. Ман конститутсия ягон статьяшон бугум, ё полный худ мега дивнай дивнай. Ё намефаҳмам, бародар. Ман ба лафз ё гап задестам. Ман мехоҳам ба забони урусӣ бубурам. Ман мехоҳам канал ман бале. Ба ҳамон хотир ман занг задам, ки ман ба ягон гурӯҳ пурушу ба ягон чиз кор надорам. Ӯ мақсад озина як бародар занг зад, соли 91 92-ра гап зад, беҳтарин гап гуфт, суханҳои беҳтарин гуфт. Мо ба Худо қасам, валлоҳи қасам, ҳамин Россия муҳоҷирем, мерем ба Тоҷикистон, дар ҳамин самолёт мефурӯем. Чӣ хеле дар Россия проверкамо мекунанд, ай мақсад ай ҳамун чиёшу мегзаронам, ай аппаратошу мегзаронаму, не ки дар Тоҷикистон хеле нест. Дар Тоҷикистон мерем, ҳамун як паспорта нишон медиҳ, як печат мезанад, мебурӯй, мерай. Ҳамин қаш барои мо шукрона. Бародари азиз, шукронаи миллат кардан дар кор, шукронаи давлат кардан дар кор, ки мақсад ки мерем озодем, мерем бо пеши фарзандомо беҳтарин. Ба Худо қасам, ҳар рӯз гап занӣ, мегӯянд чай ширин кардай зудай, мақсад сафед кардай зудай. Не ки ҳамин занҳо, ҳамин ба чӣ хотир мегӯм, ака, бахшиш, ягон каса сахт нарасад, просто як видеоро тамошо кард, як шаҳрванди Хитой гап задагӣ буд, ки ҳамин як 2 моҳ пеш, ки мақсад ки нисбати занҳои тоҷикистониё, ки мақсад ки дар Тоҷикистон бисёр занҳо аз шавҳарҳо ҷудо мешаванд. Ман ин ҳамин муҳоҷирам, ҳамин занҳо ба хотире ки на мо баланд шидагиам. Ман шукронаи Парвардигор, қатъи оилам ҷудо нестам, қатъи оилам мақсад як ҷодаи, мақсад ҳамон қонуния, шукронаи Парвардигор, зиндагим тенҷая. Просто барои ба хотири чӣ? Ба хотире ки соли 2011, ака, бахшиш, камтар вақта мегирам, соли 2011 буд, поединок мешавад, як программа мешавад дар ҳамин Россия, поединок мегӯянд. Як дар ҷаҳон Тоҷикистон ҷои якума гирифтагӣ буд. Барои чӣ? Ҳисоби занҳо ва ҳисоби тоқат кардани занҳо меомаданд. Мақсад мардои тоҷик 3 сол зиндагӣ мекарданд, муҳоҷирата кор мекарданд, 2 сол кор мекарданд, 4 сол кор мекарданд, 3 сол кор мекарданд. Единый дар ҳамун ҷо буромадагӣ буд, зани тоҷик ҷои якума гирифтагӣ буд. Ҳозир ба Худо қасам, мебинед, ҳамин кадоме шавҳарш мебурояд, рост Россия. Агар нисбати ҳамаё мақсад ахай шумо, мо дар Ютуб, ака, бахшиш, да гап мезанам, мо дар Ютуб худмона нишон наметиҳем, барои надорем хеле канал канале ки мақсад дар корам нест, ки мо худмона нишон диҳем, барои ки мақсад ягон маълумот ҳам надорем дар ҳисоби интернет. Шумо буромаде, агар шароитон боша, бародар, камтар як чӣ мегам, як видео, ба видеош мегӯям, як программа, мақсад агар чӣ мекард, як дарс мегзаронде, беҳтарин. Бародари азиз, бародари азиз, биёен имрӯз баъда эфири занг бизан, ман гап занем. Агар шумо фаҳмедем уже шумо чӣ мехоҳем, биё баъда эфир гап занем, бародар. Ман дари кӯшиш кардам, бародар, просто вақт надорам. Майлаш, бародар, бародар, занг бизан. Бале, ман уже фаҳмидам. Мақсад мо дар муҳоҷиратем, ҳисоби мақсад насиҳат мекунем, фарзандои мо дар ҳамуҷа тенҷи орома зинда бошад. Бояд хизмат кунем, бародар. Биёем, бародар, барои фарзандомон мерос бимонем ягон чи. Майлаш, бародар, зинда бош, бародар. Занг бизан, мо гап мезанем. Зинда бош. Бале, мо кӯшиш мекунем ай мавзӯъ набурем. Ютуб, салом алейкум, бародар. Алейкум ассалом. Созен хубен ҳама каса нақсиёнатон соз. Шукри Худо бародар. Кӯшиш кунед ака шумо ҳам одамое ки уже ҳама шуморо мешиносанд, ротона шумо мутем бародаро. Илтимоссон мекунам. Ҳозир камтарак нивудо ҷон чия гап за бародар, ҳами мавзӯи имрӯзаи мо барои чӣ Иқбол ин корро кесай? Ӯро ҳама медонад ки ӯ як шатоҳай. Ман як савол дорам бародар, ҳами шумо дар хайр шумо уже бисёр мебурем дар эфирҳои мо, не только дар эфири Оянда ТВ. Ҳами группаи 24 ман номошон намегирам, барои ки одамо медонем ки душмананд дун ба дуншон, ниёхшон, игилшон гуфтесам ҳозир, запрещеношон бигем. Мегӯянд ки мурдагия, ҳами то ҳозира, ҳами то ҳами эфир баромадани мара Исоқов Аюб уже 100%. Не ки мана бисёр бародаро сурат рӯя мекунанд, мурдагӣ боша набоша, мо минери худман гап дестам ки ӯ лаънатӣ барои пул кесаем кора. Ман гуфта будам. Шатоҳай мегӯм ку шатоҳай ӯ одами бе. Бародар, барои чӣ именно мебахшедтон? Барои чӣ именно бародари азиз, бародаре ки группа бисёр экстремистҳо барои як гапи дурӯғ гуфтан, Худо лаънат кунад Иқбола, я проклинаю, ман гуфтам. Барои чӣ барои айзаншон қасам мехӯрам бародар? Чӣ ба ҳамин занталоқ чӣ ба қасам мехӯрам? Ман намедонам. Беномус даюс шида агар то манаша набанданд, то ҳарома дар пакети ранги падараш дар пакети мусор бовар кунед накунед, мара ой шумо ба мара бовар мекунед, дар пакети мусор гӯш кунанд, баъд ро бовар кунанд. Ака чой кабута лаънатӣ, ам чой кабута ами гӯшмиро як 2 кило гӯш мехӯрда, Худо лаънат ай пули мардум. Ака аё во не только худшона шарманда када, ҳами миллати тоҷика кам-кам шарманда кардасиям, баъд хай худшон семьёшон усу беста дина уже сияҳ кардасиян, истифода мебуранд. Барои пул. Дини ислома ҳама чи на номус мондаги на пул. Э бимбирам хе мардум ранги ки нашу бура такси бизана. Я намуд касали ай и ай касали ами не чӣ мегӯянд ам касалиҳои девона ку ай вода бо и безеба ам касали ами хиёнаткорӣ. Баъд нисбати ҳами тарафдорошон гуфтанем ки ҳамиҷа ами чима мерасонам ки дар ки ҷой ҳамин бародаро ҳастанд, дар ҳамин стройкаҳо дар ки ҷой кор мекунанд, ки ҷой дар Умар, ҳамин Умар бояд бачаш бубурая, бачаш бубурая. Гуфта ки ман як гуфта ки 4 миллион зани тоҷик проститутка бояд имрӯз ай группа бисёр ки бо гуфта ки ман нотаҷда бо мегӯям гап ма. Ку ҳамин Умар гум шид, гум шид, успеш накард. Умар. Лабай. Ма гуфтанем ки ҳам ба гама расонданем ба ҳамин халқи мо ки дар ки ҷои муҳоҷиро ки ҷоя як ҳамтари паданалати ҳаромия нисбатшон ягон раҳму чӣ карда нашавад. Гап занам ҳами киян чиян ёро ихи хаб кунӣ, бетарафӣ кунӣ и паданалато. Бародари азиз, мо бародар ҳамин корро ма чӣ ба кесам я минут бародар. Ма метавонистем ки ма отсдаи ман хонанда пеш фарзандакум да ма бародар бояд ягон дарахт хонама сафед кунам. Не ки ман именно барои ҳамин картаи омадагим. Бародар, ман ёра касе ки пул рӯй кардагиай, во бояд бахшида нашавад. Ман дар аризам гуфтагим гапа. Бояд дар пеши қонун именно Российской Федерацияда. Барои ки Российской Федерация барои экстремизм, терроризм, наркотик ҳамин бародар намебахшад. Владимир Путин, президенти Российской Федерация, мировой политик гуфтагӣ буд ки ай халқ бикунед ҷавоб битам. Мефаҳмед? Ҷумҳурии Тоҷикистон амиста мешавад. Российской Федерация ҳеҷ вақт намебахшад. Бояд бахшида нашаванд. Касе рӯӣ мекунад, пул ҷавоб битам. Илам додари ман боша, падари ман боша, падари шумо боша, касе боша набоша, ман да плива. Одама мешиносам, намешиносам, именно барои экстремизм, терроризм, хиёнаткорӣ бояд қонун статьёе ки дар Тоҷикистон нисбати ҳамои ками камай ба худо қасам. Ай одамкушӣ, ай дуздӣ, ай ҳама чида опасни одами ҳами хатарнок ин ҳами одамои бародар, як минут. Ман имрӯз бисёр видео паҳн кесам, чӣ кестан, аму бародаро ҳастанд ай Тоҷикистон дар тиктокашон кор кестан. Бародар, ман бисту чанд минут, 8 минут бо намун ҷое ки гап мезананд, чӣ мехоҳанд, и группа бисёр экстремистҳо ва назарияҳои террористҳо чӣ мехоҳанд, бидурем, гӯш кунем ва як хулоса дар биёем, ки ё чӣ мехоҳанд. Мефаҳмед шумо? Ҳамин сайти канали оно як педе ки дига ко рӯзи сешанбе шуда буд, як бача гап зад дар бораи ман, як кас перевод кардиса. Ҳамун одама ман шинохтам. Охи, ӯ одам, бовар ка, ӯ хиёли карда, ки ман гап задесай, дигар кас диктовать кардисай. Ӯ одама ман шинохтам. Биё, бародар, мо имрӯз мо мехоҳем ягон ча қабул кунем. Биёен, имрӯз ман болотон мекунем, гап мезанем, майли? Бо бисёрио навиштаистанд, ки одамои хуб бисёр гап бисёр шудагиан, ака. Майлаш, бародар? Майли, бидураям ку ягон. О, шумо поён дар бесем, ман шумо боло мевардам. Касе боша, болотон мевардорам. Салом алейкум, салом алейкум. Салом алейкум, акай Аюбҷон, хуб ҳастед, соз ҳастед? Ба мардуми поёнам салом худро мерасонам. Кӯшиш кунем, бародар, ҳамин илтимосро мекунам, биёй. Ҳамин рӯзои модаро гира кесам барои фарзандошон, ки и ҳаром чӣ корое кеса. Биёй, ҳами номи модарак ҳурмат кунем, ҳаминҷа салом бите, ҳамада хеле хуб мешавад. Мефаҳмем, бародар? Моро медонем, ки қариб 51 фоизи мо имрӯз, ман нигоҳ кардам, зани тоҷик тамошо мекунад, 49 фоиз. Ҳамонро гуфтесам, ки ба кулли мардуми Тоҷикистон ва мардуме, ки дар поён ҳозир интизор ҳастанд, ба ҳамун мисол хоинои давлата коми ҳастанд, неста, саломи худро мерасонам. Ба як чӣ гуфтанӣ ҳастам, ака Аюбҷон: ӯ ҳаромзода намурда, ӯ пул ҷамъ дора. Оли бинда, оли мехеза, мега: «Ман касал будам, е пул роӣ кине», не мега. Ба як чӣ бугум, бародар, ба як чӣ бугум, бародар, як чӣ якм бугум. И одам ой, как будто операцияш мекунанд, 18 000 евро. Ман гуфта будам видеомда, 18 000 евро то 25 000-а, дурӯғ нагум. Агар дурӯғ нагум, 18 то бисту чанд, 25, давай 30 ҳисобиш кунем, хеле аст, ки дурӯғ нагем пеши мардумда. Бояд дина эълон мекард, ки падари ман оператсия мехӯрад, бояд пул ҷамъ кунем. Лекин мо картаи вора, бародари азиз, ҷое ки ман имрӯз печат гирифтагӣ ҳастам, бовар кунем, накунем, ба гуфтаи урусо, вот получает копеек. Дӯсти азиз, мо кӯшиш кисем, ки ягон копеек именно ин нӯҳум картае, ки Исоқ Фаюм имрӯз пага маҳкамаш мекунад, нӯҳум карта, нӯҳум. Акаёбҷон, як чи дигар мегӯм: только шумо бояд ҳаракат накунем, моро маиҷа ҳаракат кунем, ки ҳамин ҷавон, ҳамин ҷавон, именно барои ҷавоно, ки э бародаро, илтимос. Як минут, бародар. Агар шумо эфирое, ки ози ман дар Россияи Федератсия ҳастам, каналошон кор намекунам, бародар, эфирое, ки Тикток да мезгаронам, кӯшиш кунен, ам гапое, ки ози дидесем, ки ман имрӯза паҳн кистам, намора, ам гапое, ки зидди миллат, зидди ватани ороми мо гап задесан, амора запись ки ман мардум да ишон бутум. Нами охиям канал, канали ҳамаи мо шумо аст, дӯстони азиз. Мо мебуроем, минем, шумо гап мезанем. Вақте ки мо буромадем, гуфтем, биёем, мо гап занем, ки моро намондан, мо маҷбур шудем канал мекунем. Барои мо фарзанди модарат мегӯм, хизмат, агар ҳамин кора кунед, басай. Мо қонунӣ, 99 фоиз қонунӣ, мо победаем. Имрӯз пага суд мешава. Мо имрӯз пага картаи нӯҳум карташонро маҳкам мекунем. Бояд ёра мо маҳкам кардан дар кора, ки ягон ҷо копеек нараванд, ё тамом, мефаҳмед, ё пули худ чапа мешаванд. Барои ҳам кӯшиш кунед, ки ҳамон тиктокое, ки эфир мезгаронанд, ана моро запись кунед. Ватсап 24 соат кор мекунад, худат медонӣ, Телеграм оз кор накисе, шумо метавонед рӯй кунед, ман корма пеш барам. Бародари азиз, мо мардума бояд факти дариқати ишон бутем. Ман просто успеть накардам, бародари азиз. Ман ҳамон видеое, ки ман мондум, намора бо ман эфир да мемонам, эфир да мемонам, ки мардум бибинанд, ин группа бисёр экстремистҳо ва назарияти террористҳо чӣ мехоҳанд барои ватани ороми мову шумо, чӣ мехоҳанд ай хоҳарои мову шумо, чӣ мехоҳанд. Ё итали гап задисан, иш иш модарша вай вай кунум мега, ё агар власть дошта биёянд, як камтар фикр, бовар кунен, ман месим соатҳои соат фикр мекунам, намедонам, ин миллати мо чӣ мешуда бошад. Ман ҳами як тажа дар эфири шакай Аюбҷон, ҳами ӯ ҳафта буд, дуромадам, ҳами гапаш гуфтум, валлоҳи било гуфтум: «Бародар, ту аз ҳами карта мондагӣ сума ҷамъ мекунӣ, чӣ кор мекунӣ, баъд аз чӣ расход мекунӣ? Ту бояд зубо, мисол, ягон вай бошад, ту бояд Эфир да бирори нишон ки расходи ки дар чӣ мекунӣ. Хара хат мега ту да чӣ? Гуфтум чӣ ма да чӣ гуфтум? Бародар бес, бародар, ҳамун одам гуфта буд ки ман ҳамун гапҳоямро ман перевод карда будам, ман қариб як хеле видеошонро ман барои амин барои аризам, бародари азиз, гуфта буд ки ман дар ҳаётам барои пул накардисам, ман пул талаб намекунам, ман барои озодии миллат. Ане ки имрӯз чико кардисай? Хуша клон ба касал духтисай, бовар мекунӣ, хуша и шакал ба гуфтаи бародари урус, хуша ба ман ҳайрон мешавам, клон клона, мефаҳмед? Боварш накунед, агар то ман наша набандам ранги падари ҳаромхӯрш то кафанворӣ надоре озӣ, мана бифаҳмед шумо, уже айфонша савдо кард, гуфтеса, уже бисёр чизоша савдо кард, дигар вихт надорад, наху 38 000 евро чи нами ба гуфтаи як бародар ки уже кор кардиш хато ба Тоҷикистон барж мегардонад насиб боша, мега Исоқов Аюб, ҳамин рӯз такси биза то 400 еврора кор мекунӣ, мефаҳмӣ, то 400 еврора. Ина барои налог гап мезанем, 38 000 евро налог қарздорай, Европа барои налог срокҳои вазмин медиҳад, ин депортатсият мекунад. Барои мо бародар ранги Ҳусен Ашури чӣ хел мардум мешиносад, калмиқ бибура кор кунам, навиштагӣ буда қоғазда ки ҳар рӯз 200 еврагӣ банкда меспорам барои налог. А чӣ ба кор намекунад, чӣ ба мошинша савдо намекунад, чӣ ба телефоно айфон последний сақачоша сақачоша савдо намекунад, ки ин ман намедонам ин ҷавонҳоро ки ҷо будесе. О бисёро занг месӯзад, мегӯм кадом бачо қати барои аризаи ту вора куни панҷара мебарам, ман хурсанд мешавам. Мо хурсанд мешавем, 700 нафар будем, ана будем. Як чӣ гуфтанӣ ҳастам, ака Аюб, баъд тамом хайр хайрхуш мекунем. Ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Илтимос мекунам, илтимос мекунам аввал аз ҷавонон. Ҷавонои мисол ёшам, гуфти худат ки модарошон қарз мекунанд, Москва роӣ мекунанд ва фарзандошона ба бӯи умеданд ки фарзанди мо як дирам роӣ мекунад. Лекин ва ё чӣ кор мекунад? Майли ҳамин хел худаш нест шава, бо худаш нест мешава, модараш месӯзад. Ягон кас не, то ҳамин модар то ҷон дар лабаш ҳаста, барои доғи фарзандаш месӯзад. Бародаро, додаро, ако, илтимос мекунам, ӯо як хоини давлатанд, як ман орам одам ҳисоб намекунам. Ва ё ҳамин инсон ки гуфти, як бародар ки гап зад, агар ва ё беватан бошанд, фикр кунед ки вай бемодар, бепадар, бехоҳар, беапам, беҳичам, бесоҳибам, ҳеҷ вақт бесоҳиба. Ҳамин худозадаҳои беномуса дастгирӣ накунед, илтимос мекунам, ҳаёти худтонро насӯзонед. Ҳар кас бояд барои падар модари худаш сум аввал рӯй кунад, аввал ба як кас. Кор кунед, бародаро, кор кунед. Шумо медонед, ман гуфтам уже, кор кунед, бародаро, именно барои ТикТок кор кунед. Майлаш, бародар, ман интизор ҳастам. Иншалло. Интизор иншалло. Минута видеои шумо ҳастам. Кор кунед, бе як ҷоя кор кунед, як ҷоя ҳаромзода бояд мо бороться барем як ҷоя. Ту будро видео ки ман короткий короткий ман дагим, гӯш ки ба як фикр дабе. Зинда бошӣ, бародар, зинда бошӣ. Салом алейкум, Шералӣ, салом алейкум. Алейкум ассалом, ака, маям. Шумои, бародар, мебахшед, бошед. Салом алейкум, бобо. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Чӣ хеле хубӣ? Шукри Худо, бародар. Имрӯз эфир даем бо ҳам кам таракак мехоҳам як ду гап именно барои Иқбол, бачаш Иқбол, мебахшем, бояд имрӯз бояд бибурая, буромад, гум шид бо Умар бо гуфта ки бо мебуром дар эфиршон, бо мегумам гапа ки 4 миллион зани тоҷик фурӯшад. Мо интизор ҳастем, як медорем, гап занем, бародар. Ман аз муносибати аз фурсати ҳозира истифода бурда ба Муҳаммад Иқболе ки хоҳиш меноме саломатӣ бардавом, дар роҳи ҳақ мубориза бардавом. Бес, биён, ами фашфаш неем, сразу шафтолу бугӯ. Ӯ касал нест, мефаҳмед? Ӯ касал нест, шумо мана мефаҳмед? Ӯ касал нест, як клоун одамай. Ӯ ҳами ҷавонҳоро бурдиса. Шумо ба гапи ҳами ба кураем каягӣ шумо розӣ ҳастед? Нахай, бо шумо қорӣ будем, шумо розӣ ҳастед? Шумо гӯш доред мара? Бале, бале. Ҳамин кори кадесай лицои Иқбол терроризм эълон кардаги ҳастанд. Картае ки мондаги уш 700 чанд нафар пул ҷӯй карданд. Шумо аз куҷо медонед ки шумо аз куҷо медонед ки вай бемор нест? Шумо чи ҷини бемор нест, ӯ клонай. Мо дар Европа одам дорем, мо медонем кияй одам. Ӯ одам қарздоре, ӯ одам депортатсия мешавад, ӯ одам бояд пул биспора. Ӯ бенанг бенамус мард нест, ранги мо мардои муҳоҷире ки кор. Саволи мара гӯша мо намекунем дига. Агар одами чӣ ворид бошем, лицотон нишон бидем, мо бояд бидонем ки шумо ки ҳастед. Ман аз Москва, ман Россия, гражданин Россия ҳастам. Айо, гӯш кун. Ман фаҳмам, ту кам гражданин ҳастӣ, як чиз мегӯям. Ҳамин пуле ки ай территорияи Российской Федерация талаб дорад, зора калисай, ба гуфтаи шумо, коркуб кесай ҳамо? Бале, барои мубориза. Ҳамин ҳукумати Тоҷикистон савол ҳукумат чахта наша, бе барои ҳукумат баъд гап мезанем. Во терроризм эълон кардаги ҳастанд, мефаҳмӣ? Терроризм чӣ хел мешавад? Ҳамин ҷавонон пушти панҷара рафтеста, худаш мега ку, худаш мега ки рӯй кинед, натарсед, рӯтон нишон битен, ай қонуни Российской Федерация натарсед. Вақте қабидантон, таваккалтон ба Худо. Ҳамин гапи ман рост аст? Не, дурӯған гапот, ҳамаш дурӯған. Тия бизи ман бачае ҳастам ки дар ягон ҷо дурӯғ гуфтагӣ нестам. Майлаш, ина бо нами сухани нами одама мемонем як ҷоя. Шумо қорин мардаки шудора таҷовуз нуми исроили, яҳуду, фаластини. Вообще барои чӣ гуфтани? Нами мардум қар карда барои он гапои нами. Бес, бес, бес. Домло гӯш кун. Ҳиҷоби занта гирифт. Худ дар Россия хоҳарта таҷовуз кард. Хоҳари любой миллат тоҷика. Нами чӣ гуфтани ҳастӣ? Дар ислом чӣ гуфтага? Именно барои зани мусулмон чӣ гуфтани ҳастӣ? Бале, ин гуфтанӣ ҳаста ки Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун диктатор, ҳамчун хоини миллат ҳиҷобро аз сари мардум. Ту хоҳар дорӣ? Ту хоҳар дорӣ? Зан дорӣ? Ту чӣ кор дорӣ ба хоҳари модар? Ман мисол як ҳастам. Охи ту марди тоҷикӣ, ҳам хеле ҳаст, ту фикр накун ки ту урус шидаӣ. Хоҳари туро таҷовуз кунад, чӣ бара ҳамин духтаре ки дар экран диси сатрашо намегирад. Хоҳари миллата фақат Раҳмонов таҷовуз туро таҷовуз кардан, хоҳару чита таҷовуз кардан туро? Миллата ки таҷовуз кардан. Охи Худо лаънатат кунад туро, охи қорин ошида бимбирӣ, далбаё қар мекунад просто. Ҳамин қадри зани тоҷика намедонед, ай пишти охи шумо ворид мехед оз мебуред, баъд ай ислом гап мезанед, баъд мегӯед инсоф биёед ҳамин ислома байда надорем. Исо гӯш кун, хушвар гӯш кун. Кӣ гуфтааст ки ман аз ислом гап задам? Ман ҳуқуқи шаҳрвандӣ на охи ҳуқуқ дорӣ ту, гап за, гап за, исо гӯш кун. Хоҳари барои чӣ маро қорӣ мегӯӣ ё ки исломӣ мегӯӣ? Ман на исломӣ. Хоҳари туро таҷовуз карданд? Хоҳари туро ки таҷовуз кардан, ин ҳамин хоҳар. Охи не, хоҳари тамоми миллата гуфтеста. Хоҳари ту хоҳари ман аст. Охи исо гӯш, хоҳари ту хоҳари ман аст. Мегӯяд ки хоҳари тамоми миллата таҷовуз карда. Ман мегӯям дар ислом чӣ гуфтаги ҳамира? Ай ту бипурсем, мо ҷавоно. Эмомалӣ Раҳмон чӣ ҳақ дорад ки мегӯяд мо ин ҳамин хеле, ҳамин хеле. Худо лаънат кунад ёра. Худо лаънат. Исо гӯш кун, ман мехоҳам қатъи ту хушу гап занам, ором ша. Дар ислом чӣ гуфтаги барои именно отключать накун, ман исломӣ нестам, ман намедонам. Охи ман туро хушак мешиносам, ту ки ҳастӣ? Ки ҳастам? Чӣ гуфтаги дар ислом? Гап мезанӣ, саволи маро ҷавоб медиҳӣ? Дар ислом гуфтагӣ аст ки ҳам гуфтагӣ, дар ислом ҳам гуфтагӣ ки ҳиҷоб зани мусулмон агар бихоҳад ҳиҷоб бар сар мекунад. Ҳеҷ кас ҳақ надорад ки ки ҳамин таҷовуз, ҳамин чӣ ба ҳамин сатри ҳамин хоҳари ҳамин хоина намегиранд? Чӣ ба сатри очаи маро намегиранд, оилаи маро, хоҳари маро намегиранд? Барои чӣ? Чӣ ба дурӯғ мегӯянд? Худо наметарсед шумо? Шумо такя ба ислом доред? Дурӯғ наметарсед? Гуфтаҳои Эмомалӣ Раҳмон чӣ маъно? Худо лаънат кунад шуморо. Худо лаънатон кунад. Ҳамин гапе ки нами Худо лаънатш кунад, я приклинаю бо мегумаш. Хоҳари тоҷика фоҳиша бировардесай. Чӣ гуфтанӣ ту? Дар ислом чӣ гуфтанианд? Зани мусулмон ин суханҳои ба Ами хеле ё чумоам, бародари азиз, ё поли худ бовар кунед накунед, агар ами мардуми шарифи Тоҷикистон бимӯз бисёри бад аст. Шералӣ, хай, шумо ҳастем, бестем поёнда, бедур омада наметонем. Салом алейкум. Ака, ҳамура мемондем, мо қачан суҳбат мекардем. Бародари азиз, охи ба саволи мо ҷавоб наметавам. Ҷакидеса чи шиш кинем, бародар, ҷавоб наметавам. Ман як чи мепурсим, ам бо шаб боло бурош, як бо суҳбат кунем, як бо. Биё, бародар, биё, мо ай мавзӯъ набурем. Ами қория, як қори хархориш меган, аюн буро мушкия дар кор нестай. Хоҳари ман мега шук аст, бесатра, ӯ барои мара фоҳишае. Бия, ягон тари бачае ки ягон ча қабул кунӣ, хушу гап занем мо. Салом алейкум. Бия, ҳанӯз бисёр бадан, бародара, як минута. Салом алейкум, салом алейкум. Так, нашид, поёнаш мекунем. Як минута. Салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ном, фамилиятам мегуфтӣ? Сағзанов Бекар. Вово, мо тоҷикем. Алло. Сағзан. Добрый вечер. Хай, биёен, гап занем, ранги мард борӣ. Аюб. Ман Исоқов Аюб ҳастам. Барои шуморо хушу гап мезанӣ? Я салом. Бародар, дидесам, бародари азиз, ами хоҳара модарта фоҳиша меган, ту розӣ ҳастӣ? Агар нанг номус дошта бошӣ. На, ман нанг номус дорам, бурмана гап зесам. Чӣ гуфтанӣ? Ки фоҳиша гуфтага? Нафаҳмидам. Ки фоҳиша гуфтага? Ин охи ами падартон, ами падартон охи. Ина гу, тамошо кун. Мардаки шудора таҷовуз номи исроили, яҳуду, фаластини вообще барои мо некан. Ҷоби занта гирифт, худ дар Россия хоҳарта таҷовуз кард, хоҳари любой миллат тоҷик. Неме, чӣ гуфтем? Хоҳарта таҷовуз ки каге? Хоҳарта таҷовуз, хоҳари шумо, хоҳари ман мешавад. Ман як марда қаҳр мекунам. Агар номус медошт, та агар номус медоштӣ, пишти 2 миллион муҳоҷир гап намезадӣ, агар ту мужик. Ма ирам шапидагиам, трам просто ку. Вақте ки ман ба дасти ростум тавал ранг, ман мард нестем. Шумо ягонта, шумо ман ба дасти ростум хайр мекунам, дасти чапу намефаҳмам. Ман хайри садақай барои мар, ман любой кор ман кардесам. Иҷо гум шиди ту. Алло, салом алейкум. Аю, ту хоёҳои мардӣ, ту хоёҳои мардӣ, хоини миллати ту, фаҳмидӣ? Ту хоини миллати. Шумо вориёра, шумо вориёра, лаънат ба ту, ки ин гапора гап мезанӣ. Ту саволи моро ҷавоб де. Нагрезден, охе нагрезден шумо. Ту Аюб. Ту ису гӯш кун, биги, ай даҳана чӣ дорӣ ту? Ҳамҷа чупачупус мо додаян, уже чӣ додиян тура? Биги, ай даҳана биё, хушу гап занем. Мо ани мехоҳем қати шумо. Салом алейкум. Я минут, я минут. Я бори дига, я минут. Лаъна ишон додист. Я минут. Салом алейкум, я бори дига салом алейкум, я бори дига салом алейкум. Намефаҳмем, 90 рӯз канал намедурем. Салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ака, барои боли хай, шумошам гуфта будем, ами клоун чӣ гуфтанӣ? Эй, ака, ира хокш бучидаги, ай аробаша гум каги, дига ба фикрам ки ира на худо мебахша, на бандаш мебахша шуд. Биё, бародар, бародар, биё, ами я минута, бародари азиз, бародар, ами биё, биё, қатӣ бародар як чики гап занем, илтимос мекунем. Биёем, бародар, як салом битем, хеле хуб мешавад, ки имрӯз 51% моро зани тоҷик тамошо киса. Мефаҳмед шумо, бародар? Ман имрӯз дидам. 51% уже. Барои ҳам, бародари азиз, як савол: ҳами гапе ки ҳами Иқбол мезана, ҳами хоҳари моро мега, тамоми 4 миллион хоҳара, яъне таҷовуз кардагиян, ҳами шумо ранги ман дидистем, ки шумо мардем. Чӣ гуфтанӣ, бародар? Мулош медира, чӣ гап задиса, дастгирӣ мекуна, бародар. Акай Аю. Гӯш дорем, бародар. Не, худаш ки проститутка ай, ӯ фикр мекунад, ки дар назараш ҳамам тари проститутка ай. Охай, и ай ҳамун чизои худаш мега и гапора. Ҳамиди худаш ҳамтари қанчи қаира пасш мегарди дига. Ҳамира як бор ҳамун одамош медроянд, ҳами қатид гап мезананд, ҳами президента мебаранд, исм мехоянд, иқа ҳақорат, иқа гапҳо мезананд. Ҳамира як бор савол бите, ки ҳамин вақте ки соли 91 ҷанг шид, охир Раҳмонов дар куҷо буд? Ки кард ҳамин дам ҳаму виноватай? Ак 34 ҷанга ки сар кард, бугӯ? Бародар, ман имрӯз бисёр эшоно қати имрӯз алоқа баромадан, ман хеле хирсанд ҳастам, ки уже моро домуло тамошо кесанд. Бисёр видеоро каге ки будани иёра ай соли 85-ум сол мо насиб боша, гапа ака ба факт, далел, видео дорам, ки будани Абдуллои Нурира иёра ҳамаша бовар кунед. Просто ман бисёр ҳамиқа сообщение, бародар, ман имшаб местам, бо саҳар кӯшиш мекунем, эфир мебуроем. Биё, баъд бугӯ, ки о Исоқов Аюб, анаи ҳақиқата майлаш, бародар. Не, ҳамиёра илтимос, як бор савол бите, ҳами ҳароморо мебуроянд, ҳамин чиз мекунанд, ҳами Раҳмонов фаист меган, меган. Бародар, домулоай, бародар, домулоай, хондагиай. Ман қатъи ба телефон гап задагиам, тари ақли ранги худ чӣ надорад, бародар, хондагиай, ай гап заниш маълумай, бояд шумо бифаҳмед. Не ки ранги шумо вори, ранги мо вори, мард вори гап намезанад, худо лаънатшон кунад. Не ки такя ба ислом дорад, исломо пас задагия, не только миллата, исломо пас задагия, мефаҳмед? Ё ака, ҳами ҳаромишона кардан, ё соф ҳами билад, ай тайдор гирехтагиан, ҳами омагар кажида даромадагӣ. Ман партофтагӣ та тамошо кунам. Ранги худат, неми ранги худат ворӣ ягон шабақа бикунем, ки салом алейк, якум салом алейк. Мана чизе мега, ба худо қасам мехӯрам, чизе мега, ман ҳеҷ хош намекунам. Мизанем тушка чаха нашава, историям да туф накуна, бия, любой хел, бародар, любой хел хати салом ҷавоб мекунам. Ин ранги худат ворӣ, намехе ман гап мезанам, шумо гап мезанам, бинем, ки одами басаводай намеяд. Ами эфир дур дангалаш мекунам, дур дангалаш мекунам, ҳақиқат гап мезанем. Лекин надидесам. Ё ягон каса гапзанӣ намемонанд охе. И маълима ягон каса ин ҳами гапзанӣ намемона, ягон ка фақат зан талоқ ҳастан, ё хонаи ҳалол надоранд, ягон хонашон ҳалол нест. Группа бисёр ҳамаш хона вайронанд, ҳамаш, бародар, ҳамаш хирсандӣ доранд, мефаҳмӣ? Даже Ҳусен Ашур калмир шампанску гӯй кардагиай, мефаҳмӣ? Именно барои марги Иқбол шампанску гӯй кардагиай. Просто ку мебурая, а ислом гап мезанад, худо лаънат кунад. Аю, просто ту ин ҳами барномата бурдан бигӣ, бисёртар эфир ки ҳами бачаҳо ёш ҳама уже фаҳмидагианда, ё соф ҳами бачаҳо ёше, ки ҳами гумроҳа, намефаҳманд, ягон чиза дидагӣ нестанд, ҳаморо фреб мекунанд. Барое ки одами дидагию мефаҳмидагӣ боша ку, ай ранг Раҳмон ё безорам, ба худо ки. Просто, бародари азиз, ман мехостам, ки Тоҷикистон дар як 2 моҳ фақат ҳар рӯз эфиро мекунем. Мо ай бисёр чӯақибем, не ки барои иминам карташ ма омадагӣ ҳастам, мо ҳам картаи мера маҳкам кунем. Баъд ёш, бародари азиз, як салфеткара мегирем, и вирусҳоро тозааш мекунем. Главный нами охирон карташро мо маҳкам кунем, ҳамаш мешавад. Барои ки коро айдис мо омадесем, бародар, ҳашт карташа полни худ. Эй, молодец, ба худо, ҳами қадар одам мекунӣ, ба худо. Факт далелш, бародари азиз, ман дина эфир ман бояд мегзарондам, не ки ая пои дер кардем. Барои ҳамун, бародари азиз, ман ҳами эфире ки шумо мегӯед, ҳар рӯз занг мезанӣ, Исоқов Аюб, ту мегӯи эфир имрӯз мешавад, ту нашисте, бародар. Ман кор накардестам, кори ман медонам, ки 99% мара навис навис мо ғолиб мебароем имрӯз ба гап, именно барои навис навис мо, мефаҳмӣ, бародар? Ман тари намерам, ман главный аму зданиё мерам, ки бародари азиз, пешниҳод мекунам, бовар кунед, накунед. Саволое ки метавон дина 45 минут қачи гап задам. Ҳамаша гуфтам, ҳамаша мешиносам ма уже, мефаҳмӣ? Ҳама кабинетош мешуд. Бо вақте ки ҳаму регистрация мекунам, мега Исоқов Аюб пеш ҳаму Удовгина, Исоқов Аюб пеш ҳаму Удовгина мера, мегум кадомаш дар рӯим кунем. Мефаҳмем, бародар? Бародари азиз, Российская Федерация именно экстремизм, терроризма намебахшад. Конкретно. Ягон кас, ёра Худо намебахшад. Бародари азиз, Худо лаънат чун куна зани тоҷика ё пас асин. Ну, ами охир ами домулора ам гуфтумаш, гуфт ки ами дар ислом чӣ гуфтан, ами пас задани зани мусулмона ай гапа ҷавоб намедиҳам, мегрезам. Барои ки ё ҳамаш як хок ҳастанд, як решаи ҳаром ҳастанд, ки мо бояд имрӯз пага бояд ай решашон ёра мо нобуд бояд кунем. Зур мо расидесе кадесе мо, бародари азиз, эфира насиб боша мехоҳам ки ҳар зан бубурам, бародар, соатҳои соат гап мезанам. Не ки ман уже хати шумо гап десам, ман бояд як чи дига бояд бо пешниҳод кунам. Барои бародари азиз, эфира шумо чӣ накунем, ҳар рӯз видео кисем, чи кисем, эфир ҳам вақт ёфтем, мо эфир мекунем, мо бояд бисёр чиро бояд бинависем. Ёра мо тамоми направлениё, шумо мара бовар кунед накунед, ягон направление ёра намедонистем. Ман ёра бовар кунед, 6 килоам буд, 7.5 килоам буд, 7 килоани буд, ки ман ёра перевод кардаги, ман пешниҳод кардаги ҳастам. Баъд ёра шинохтам, ки ё хайна ниё кунед, бародар, ман ишон кун метавон. Як минута, бародари азиз. Ниё кун. Боз нами айбай мегирим, ниё кун. Намира мешиносем. Нами кали ки медура гап мезана. Чӣ гуфтагиай? Ҳар минути секунд шумо бидонед ки 4-5 соата Исоқ Файюб мешина, аммо ҳар минути секундда перевод нами ҳамаш чӣ гап гуфтагиай, ҳамаш ба чизе чиша ина Украинара дастгирӣ кардагиай, нами одама чӣ дора нами Худо лаънаш кунад. Гадои файку Украина рафт. Именно Иқбол роиш кардагиай, ай пули мардум. Именно. Именно. Нами ора ҳама ё бародар коран, ёра перевод кардан, ёра шиштан. Ҳар як сухане ки и ҳаромзодо, и ватанфурӯшо гап мезананд, ёра бояд мо, бародари азиз, эфир ҳамаш мешавад. Бародари азиз, кӯшиш кесам. Эне созайнам хеле ба Худо хеле ҳами одамо уже фаҳмидагианд, а? Фаҳмидагианд ки значит чӣ гап пайда иҷа. Не ки хайр ҳами фаҳмда фреб хати баъдам хеле чизшон мекунанд. Зинда боши, бародари азиз, камҷа бисёр умараку як бачаям бо имрӯз гуфтае ки мебурам бо 4 миллион, 4 миллион зани тоҷика бо фоҳиша мегум. Поён дабесем, бародар, агар вақт дошта бошем, ман ҳамун бисёр ромагиам. Чӣ шавам, бародар, бо болотон мекунам. Ман тура тамошо мекунам то охиршат. Ҳай ҳай кунам. Зинда бош, бародар, қабул кунем ку ягон чаку қабул кунам, хеле намешавад, бидуроршон, кам кам бидуроршон, чоркаси. Салом алейкум, Умар Тоҷик. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум ассалом. Сӯзи бародар. Шукри Худо, бародар. Ин барои Иқболи клон чӣ гуфтанӣ? Ҳамин коре ки кесай кума мо мехоҳем минии тира бишнавем, бародар. Не, ман ӯ тамошо намекунам, ман ози ҳами эфири хито надидам. Ин ҳами бародаре ки дар болои истода, худа дар ҳамин ҷо ҳози гуфтӣ ки чанд фоиз гуфтӣ занако дар сайтам. Ҳамин аст? 51%, бале, 51%. Бале, бале. Ин ҳами деяй ки дар ҳамин ҷо дашном касай, қабе задсай. Ҳамин ҷо гапҳои ҳами канда канда омесай, бародари Умар Тоҷик, канда канда омесай. Ҳамин идеяе ки бародари Айсара Абдуро, Айсара Абдуро гап занем, илтимосон мекунам, бародар. Будурин Айсара 6 нафар қабултон кардан наметавон, бубуроин Айсара. WhatsApp. Бародари азиз, мехоҳам қачон хушу гап занам, бубурай наги хиди салом алейк кунам, мефаҳмӣ? Салом алейк, бе ягон дашном. Иш ки буд Ромаги? Салом ҷавоб. Як минут баъза кунам, телефон ягонша қабул кунем. Салом алейкум. Салом алейкум. Салом алейкум. Эфир даем, бародар, овозот паста. Эфирот паста, эфир мегум. Худо лаънат кунад Иқболи ҷаҷола. Овозот паста. Айсара будро, бародар, овозот паста. Биё яктагаша қабул кунем. Салом алейкум. Салом алейкум, ака. Ва алейкум ассалом, бародар. Сӯзе хубе, саломат. Бародар, барои кӯре ки Иқбол киса шумо бовариш доред? Не, ака, ма тарафдорш нестам. Ака, худо ҷазоша тия. Не, ӯра чиш накунед, бародар, ӯра худо якумш лаънат кунад. Ӯ зинда падарат дар хона шаштагӣ чой кабуд задагӣ дар пар бараш ду сақача мегуфта оилаш шаштагӣ ҳамҷо гӯшбирон зеиса. Ака, иша медонем. Ҳамин бачаҳои ёше ки, акаҷон, бахшиш пеши гаптонда, бачаҳои ёше ки хумона гӯш доранд, ҳамин бачаҳакоро мегӯм, ки тарафдори ҳавай нашаванд, гапҳои ҳавая гӯш накунанд, ҳаёти худшона месӯзонанд, ҳаёти иё сӯхтагӣ аст. Бовар накунанд ҳамёра. Тоҷикистон нав давлати ёшай, нав давлати 30 сола ожи. Шоҳ насиб ҳамаш мешавад, сабр кардан дар кор, тоқат кардан дар кор. Меои дар Россия, гуфтем ки 40 сол, 50 сол кор мекунӣ, нав мера соҳиби мошин мешавӣ, соҳиби хона мешавӣ. Ки Тоҷикистон 10 миллион аҳолиро нигаҳ дорад. 30 сол шоҳ насиб хеле беҳбудӣ шудага. Бачаҳоро гуфтан кора ки сабр кардан дар кор, тамом. Бале, сабр кардан дар кор, бародар. Ҳамин 2-3 сола дар бовар кунед накунед, ҳамаш афсона мешавад. Ба худо. Намефаҳмам, ҷавоно намефаҳмам. На, акаҷон, акаҷон, ман худам 22 сол шид ай ватан берунум, 22 сол шид. Ҳамин дига дорум, дар 30 сол беҳад беҳбудӣ шидага, беҳад ки ягон ози давлат хеле кардагӣ нест, ягон давлат дар 30 сол хичайхе обод кардагӣ нест. Беҳад хуб шидага, иншоалло насиб, бо я 10 сол дига бо хеле дига пеш мерем, иншоалло насиб, бо хеле дига пеш мерем, иншоалло. Сабр кардан дар кор. Мо миллати мо оянда дорем. Бо ҳами як ду клоун ҳастай, ҳами клоуне ки якумаш ҳами Иқболе ки имрӯз чӣ коро кесай, ҳами ҷавонои моро пушти панҷара бурдестай, мефаҳми, бародар? Мо ҷавонора пушти панҷара бурдесанд, ки бовар кунед, ман соли 1999 гуфтан якта ҳаст, 98, 97 нест, ҳамаш 2001, 2002 ки хайр, бародар, кӯдакан охе. Мо бояд бигардам, бихонам бояд, не ки пушти панҷара рафтесам, пушти панҷара. Ҳозир надидиан охи, надидиан бечора охи. Гуфте ки ман ҳамин Тоҷикистон рафтам соли 2016, Тоҷикистон рафтам, ака, соли 2016, 17 Тоҷикистон рафтам. Ба як таксичиро савол додам, гуфтам: «Ака, — гуфтам, — чанд сум кор мекунӣ рӯзош? Мегӯянд дар Тоҷикистон кор нестай». Гуфт: «400, 500 сомон кор мекунам, 200, 300 сом фоидааш мемонад». Гуфтам: «Ака, барои 400, 500 сом мо Россия рафтестем». Ҳамин бачаҳое ки Кадом сол буд? Ман ҳамин як 15 рӯз шид, 16 рӯз шид, бародари азиз, мо дина подавать кардем, 15 рӯз ман подавать кардам, 700 сом, 800 сом кор кесам ҳозир. Ҳозир ман ду соли 2016, 17 рафта будам. Бо хеле пеш рафтаги, шом насиб. Гуфтем ки фақат сабр кардан дар кор. Ман ин Россия дорам, рост дига, Россияда кор мекунам. Ман ҳамин расходомам плюс минус мекунам, акаку, ҳаму баробар ҳамн Тоҷикистон кор кардаистам. Ҳамун чӣ хеле ки дар Тоҷикистон кор мекунӣ, ҳамиҷа бо аиҷа кам кор мекунам. Дар Тоҷикистон агар як шурӯъ кор кунӣ, беҳад шурӯъ кор мекунӣ. Просто Тоҷикистонда мо мерем, Тоҷикистонда мерем, Тоҷикистонда мо мерем ва чӣ хеле мо западло медонем, ки дар ватани худмон кор кунем. Чӣ хеле ахи Россия омадагӣ, пули калона дидагӣ, мерем дар Тоҷикистони худмон мо кор намекунем, мо отдых мекунем. Охир ҳамн Тоҷикистони худат кор ку, пеш зану фарзандат, пеш падару модарат. Гуфтем ки ғариб намешавӣ. Мо бояд ҷавонҳоро ба як рӯй барем, ки бояд бихонанд ҷавонои мо. Ҷавонои мо нахондестанд, бояд бихонанд. Ман омадам, бародар, 1-2 сол азоб кашидам, не ки дидем, ки намешавад, не ки, бародар, хондам. Азобое ки ман кашидам, бародари азиз. Медонам, медонам. Бародар, хай, ами азобша мекашӣ, ки баъд фоидаша мебинӣ. Не ки, бародар, имрӯз тай кансанилак дадам пешина кофе, бовар ки накунӣ, ами акоз оли хеле хамидаги ма бугум да, бародар, ами 3800, 600 сум хурданӣ метавон, ами чору чанд, бародар. Хай, ма бо 13% налог меспорам, бародари азиз. Мен, бовар кини, ами роҳата, мефаҳмӣ? 7 сол азоб кашидагиам, 7 сол. Камай ман 2 сол практика кардам, 18 000 урусӣ кор кардагиам дар як моҳ, ки ман 6000-ша месупоридам давлада, пули налогша, пенсионный фондша, бародар, за копейк. Ман як хе ҷои дар хоб кардагим, як хе дар вокзал, дар аэропорту ман рӯз ман гузарондагим, бародар, тоқат кардам. Медонистем, ки пага ҳамаш хуб мешавад. Сабр, ҳами азоб мекашӣ, азоб мекашӣ, роҳат намебинӣ. Конечно, бародар, мо ҳами Иқбола гуфтесам. Иқбол, хай, нами не только Иқбола, хай, ҳами шумо мегӯем, ки ба ном мухолиф. Ман бисёр мухолифҳои дигар давлатҳоро тамошо мекунам, ягон ҷои чиш нест. Это мой мегӯм, чи ба шумо як бор ҳами ҷавонора намегӯем, ки бихонед? Чи дар кора хонда, ки ба пагаш бо мебуроям, мегӯям, ки духтари ма чор лавз медонад. Марама чӣ ба мега мехонед шумо, чӣ ба мехонед? Мега ту чӣ ба омада, агар давлатат иқадар пешравӣ дошта бошад, ту чӣ ба омади Россияда хонди? Ман сразу саволш метавонам: чӣ ба кабирӣ хонд, нау юристи продажнитон хонд, номаш дар хок, чӣ ба хондем шумо? Ту вора чақа нашав. Ман каҷа ҷумҳурият ҳастам. Ё гапшон. Олиман ман, бо олим боша, агар не, ман 100 маротиба болоем. Барои, бародари азиз, мо имина кори мо кунем, ами буроем, ақаллан ами як ҳафта ду бор, се бор эфир. Хай, мо бора уже тамом шикастшон дадем. Ки будан, чӣ шидан, бародар, Худо лаънатшон кунад, Худо лаънатшон кунад. Иншоалло, ҷазошон мебинам. Бале, мо ами қонуни кор кесам, бародар, ами бовар кунин, хай, кор ма ака соатҳои соат гап занам камай. Ами бояд главный ами ҷое ки пулшон рой мекунад, именно Российская Федерация ка 96%. Вақте ки ман группа 24-ша мегум, як Ҷамшеда мегум, ту чӣ ба Иқбол ози инӯш мага мембра, чӣ ба пулш наметӣ? Мега, ки гӯш ки, бародар, мо ранги шумо чумо нестем. Фаҳми, бародар, ки дар Европа мо ранги шумо чумо нестем. Алмаз эфирда ҳаст, будро, бародар, калом эфир аст, ёд мебурамад. Мегум, чӣ ба ту Иқбола пул рӯе ки хай, ҳамун як хлеб бихара, ягон кило мевагӣ барам, очаи ачаша сер кунам? Мегам, мо ранги шумо тупой нестем, бародар. Ма пеш мегам, эфир мадам гапа гуфтагӣ: ранги шумо тупой нестем, шумо чумо нестем. Мора бо ё пул рӯй мекунам мардуми муҳоҷир, бо ёра тупои чумошон мегуфтанд. Ё ихелада, акаҷон, ё ина, допустим, як гап мегӯянд, допустим, савол метану, неки намемонанд, ки дар саволшон ту ҷавоб бутӣ. Намемонанд, шанс наметиҳанд, ки ҳаққа намефурашон буфаҳманда ва ё ҳаққа просто намефурашон буфаҳманд, намемонанд ҷавоб бутӣ дар саволшон. Ҳамин чанд бор аҳамият додам, бачаҳоро гӯш мекунам, бачаҳои тарафдори ватан қачон гав мезананд ва намемонандшон, шанс намемонандшон, ки як гав бизананд қачон, як саволшона ҷавоб бутанд. Умуман надоранд худшон илми дунявӣ надоранд, акаҷон, илми дунявӣ надоранд. Ихе дар ислому дар илми динӣ созанд, а илми дунявишон суста, яка. Бародар, ҳами исломишона хокан, бародар, хок. Хеле як қориша қабул кардам, қориш ки ман уже намехоҳам, ман уже як эфида қасам хӯрдам, ки барои тоҷик ман ягон гап паша намезанам. Охи набуромад, мегӯмш, ки хай, ту хондагӣ, 15 сол хондагӣ дар як масҷид, 15 сол ай масҷид буромагӣ нестай, бародар. Мегӯмш, ки ҳами гапа мондам, ки зани мусулмона пас задан дар ислом чӣ гуфтагия? Ислом ҳаром, ӯ одам ҳаром. Худованд ин одама ҷазоша метаҳад, каса ту гуфти ки бародар, намедонам чанд нафар камтар дуре, мо мехоҳем ки ами чӣ ба ами мулло, ами кира домло меган, ами худо лаънатира, худо лаънатш куна. Худоҷон, агар касал бошад, худоҷон, ранги ки нури намхи хирок каша. Ман намехоҳам ки бимбара ӯ, бародар, ман намехоҳам. Ман мехоҳам ки ӯ азоб бикашад дар ҳамин ҳаёт. Бояд ба ҳар як суханаш бояд ӯ ҳаромзод бояд ҷавоб бидад. Мо намехоҳам, ман ягон каса намехоҳам бимбара. Ман намехоҳам на группаи бисёр экстремистҳо бимбара, на иёш, барое ки мо инҷо шумо ором кунем, мо Европа мерем, бо инҷо шумо атаковать мекунем. Ой, гаптон ту. Мо инҷо буд кунем ки барое ки бародар 90 чанд фоиз айна инҷо пул рафтеса. Бовар кунем. Мо инҷо шуд атаковать кунем, бояд дар юристи дигар, агар ман бифаҳмам, бихеза биёя, агар нанг номуси мардӣ дошта бошад, номардо биёя, мо инҷо маҳкам кунем, бародари азиз. Ё як гап доранда, ё як гап доранда. Мерам любой соҳибкор да медонам, мегӯм, ман як переводчик ягон ҷое ки ами 3 моҳ баса, ман он лаънатура анамҷо депортатсияшон мекунам. Аки ё як гап доранда, акаҷон, гапа бисёр намекунам, ки вақтонам нагирем. Ҳамқа гап мегум, ё просто ҳам бачаҳое ки ёше ки просто камтар савод надоранд, медонанд, қативаё гап мезананд, суҳбат мекунанд, ё фикр намекунанд. Инами Россияда меоянд, налог метаҳанд, допустим, патент метаҳанд, 6000, 5000, 4000 патент метаҳанд. Ҳами налоги Тоҷикистон ҳам ҳамиё бутан. О, Тоҷикистон як одам ҳамин кадай 30 солда шигр биге. Мо бояд, халқ бояд соз кунад, обод кунад Тоҷикистона. Мо наметем налоги Тоҷикистона, мо мегрезем, ай ватан берунем. Бародар, бародари азиз, биё ҳамин гапора гап назанем. Ҳамин аз то 2015 на риш доштан, ҳамин мехӯрдан, мегаштан. Бародари азиз, ба гуфтаи бисёр одамо ки 1 300 000 пули буҷетмона мегирифтан, гиҷо мекарданд пула. Мо охи мо ҷавонон мехоҳем савол битен, аму Кабириша, Иқболша, ами кнопка дасти мана набошад, дасти ӯ набошад, ки ами саволҷавоб ранги дигар давлату. Мо саволро мо мехоҳем битен. Пул ҷидо мешид, пул гиҷо мешид. Исо Қуфаев одами давлатия ира террор карда не, бародар, ба худо қасам мехӯрам. Халқ бояд ватан обод кунад. Халқ ки вақте тарафдори ватан набошад, ватан обод намешавад. Ва тарафдори гизала кардисан, гизала кардисан ки шумо 5000 патент матен, дар байни 4 моҳ 36, 38 ҳазор евро налог бастагиянд. Калбоса 8000 дар байни якним моҳ. Медонам. Мо ҳам 6,5 ҳазор месупорем, бихи бигард. Неёра пуло дар пишти калашон додагия, бо суроғшон додагия. Худ медонед ки Европа куни тирма мебарад. Туғри. Трамп, президенти пешинаи Америкара сари суд бовардеса, мефаҳмед шумо? Медонам, медонам. Худо лаънатшон кунад, ака. Лаънатшон кунад, ака. Акаҷон, ҳамин эфирта обод кун. Мегирашон модарои тоҷик гира кесанд. Яхе занг мезанам, ман гуфтам, чил чанд минут ман нигоҳ кардам, ман гапиро нафаҳмидам, фақат гира кардеса. О, боли ин модарои мо мегира, баъд бачаҳошона бу маҳкам кард, модар мебуроя, баъд пеши масҷида, баъд як санад метапа, металба, баъд чӣ мекунад, мебура, чӣ мега, пул мега, асли 21 калуши очаи тоҷик ридагия. Охи бачаша бурди, лаънатӣ, куни тирма кардӣ. Худо лаънатит кунад. Ба як бача хабар кард. Хай, акаҷон, вақтон нагирем. Акай Оятло, хай, Худованд нигаҳбонтон боша. Ҳамин эфиртона обод кунед. Фикри хуб карда. Аллоҳ нигаҳбон, ака. Бале, бародари азиз, салому алейкум. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Салом, бародар, хубӣ? Шукри Худо, бародар, камтар как соз гап занед. Овозотон камтар как безеб аст, бародар. Баланд гап занед, бародар. Гап занед. Мегӯем ки ҳамин ҷаҳози кадоме ба номи Д буд, ки дар омада буд, ай модар дашном карда буд. Шумо чӣ ба ора чӣ намекунед, намебуред на эфиртон? Кия қурат кард бародар, ай модар? Барои ёр фалон кардан гуфта гап зада буд. На эфиртон намебуред шумо. Овоз та соз ки овоз охир шумо мардум ман бифаҳмед, шумо бародар тамоми оилашона шумо хай мардум ман бифаҳмед, шумо хай биромад охир қар кардагай мардум, охир шумо хоҳари тамоми миллата гуфтесин шумо. Овоз та соз ки алё. Овоз ҳаста ози? Овоз соза, як ҷой соза, бекамтар как баланд гап зад. Хай ҳами бисёрша хай бояд шумо бифаҳмед, ман кӯшиш кесам, кӯшиш кардесам. Лекин рӯз ба рӯз амёра ман айбайн мебарам. Хай мардум ман бифаҳмед. Мардума бовар кунед чӣ қадар шумо ин мардум ман мефаҳмем, наким хай дуромадан эфирда мақсад ҷоз занотон. Бародар ниё ки гуфтеса ки хоҳари тамоми миллата охир. Хай яхе шӯхӣ қабда намешавад. Мехоҳам инеша гап занам, ман кӯшиш кесам, овозоша пас кесам, овозошона кишидесам. Даже бона гуфтесам ки овозо пасте бировардисам шун. Рӯз ба рӯз мешавад, хай яхе ҳамин нашод ки ҳамин ҳақорат шуна мақсад кадомаш ҳақорат мекунад, сразу бурушуна хай эфир. Зано тамошо доранд, мисол қадар мардум тамошо доранд. Успе намекунем бародар, успе намекунем. Узр бародар, агар ягон чи чи боша узр, нами корора ман айбай мебарам ака. Зинда боши бародар, кӯшиш кес. Саломат боши, як чиз дига ҳам бугум, иҷозат боша агар. Бале. Ҳамин дар бораи муҳоҷиро ягон сухан накарда, дар ин аввал эфир кардем, ягон муҳоҷиро сухан накард. Бале. Ҳамон қадар мардум хабидаистанд, азоб додаистанд, шумо дар эфиртон вообще гап намезанед. Так. Салом алейкум. Салом алейкум. Я минут. Бародаро, телефона гап назанед, чӯта намедонам айби чи, WhatsApp да ё ки YouTube да будурен, овозотон вақте ки мебардорам паста, намедонам айби настройкаи, намқа карда натонистам. Прямой телефона занг назанед, илтимосо мекунам. WhatsApp ҳаста. WhatsApp будурен, ҳама да хубаш YouTube да қати гап занед. Бародар, бе бародарро поён кунем. Мо чизмон намонем. Ман бародари азиз. Так. Исаков Аюб, дуромада наметонӣ. Ҷавоби вай вай дуромада наметонӣ. Данғара 07. Ӯ ҳафтан дуромада натонистӣ. Дуфан дуромада натонистӣ. Салом алейкум бародар. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Сози хубӣ ака. Ширди худо. Ҳама нав даромадам дар ҳамин читон ҳамин Муҳаммад Иқболи лаин дар ҳақиқатан мурдааст. Ман бародар группаи 24 рост шабгу ман ягон дурӯғ нагуфтам, даже ба оилашон қасам хӯрдам. Ман баромадам метонистам ки 90% гуфтам ки 99%. Ман баромадам гуфтам 60% дина ки охир ба қасами назати хӯрдан ки мо бародар мегам мо оила дорем, мо фарзанд дорем. Ман мошона намегӯм, мешавам мегӯм ҳамаша бародар, ӯ ҳамаш запис дистам. Просто яхе гапошон дуруст мегӯяд, зидди ҳамин игилисо, игилисошон мегӯянд. Не ки мо боварӣ надорам, ӯ одам қарздор ай налог, ӯ одам имрӯз баъда вақт шудагиам, дигар вихд надорад. Исо хуфалиҷада маҳкамшон кардагиам, да бародари азиз. Пул нест, або чикор мекунанд? План Б, А, Б, В, Г. Ихша ранг намо соҳибкори рус Тинков кейса. Хша касалӣ кард, не ки рафтан дар ҳамун койкаш наушник задан. Налога спорид, баъд дафш карданд, депортатсияш карданд. Худш ҳамин як видеоша гуфта буд Тинков хеле хеле хеле. Ман сразу фикр кардам ки ям планои ҳамонро кейса. Бародар, Европа ҳеҷ вақт дидесем ки президентура сари суд бировардесам. И одам қариб омадия, и одам бовар накунем, бародари азиз, худо лаънатш куна, 700 чанд нафар уже, 700 чанд нафар пушти панҷара ҷо шонад. Ай пушти чӣ? Ай ҳамун рӯзе ки Верховный суд ёра террорист эълон кардан, ай ҳамун рӯз капек рӯй кардиям. О, ҳаста ҳамун як ду се моҳ пеш 3000 ҳаста, 2800 ҳаста, 2000 ҳаста, 1999 99 ҳастан, амтари пул рӯй кардагиан, 100 чанд, 200, 300, 400, 500, 700 амтари рӯй мекунанд. Бо метавон бугум шаҳру ноҳияро. Барои мо бояд мо кӯшиш кунем, ки бародар ҳашт карташро маҳкам кунем. Ин карташ камтарака экстремистӣ, бародар, осон ай. Ин террористӣ камтарака чи аст, на, бародар? Иҷада генерали талаб мекуна ФСБ, ФСБ ай Роскомнадзор, Роскомнадзор ай МВД, ки ҳамаш ҳама ответ шумо ҳастем, бародар, ҳамаш. Баъд ё ҳамаш як чи мешаванд, ба хулоса дар меянд. На бо мо ами жалоб кардем. Бисёро менависанд, ранги худат ки Исоқ Фаиб, коре ки тикаиси бачаҳоро куни тюрьма мебарӣ. Касе ки ёрдам мекунад именно экстремизм, терроризм, пул ҷавоб бита. Мо дидесем ҳамсояра, дидесем, мо дидесем Европара, мо дидесем давлатҳои исломиро, Ироқи, Сирия. Мо ки буданд давлатҳое ки озод буданд, Ливия, ҳама чи бепул буд. Террористҳо чӣ карданд? Ина панҷоҳ чанд сол мешавад, Афғонистони ҳамсоямо, мо дӯст намерем, Афғонистони ҳамсоямо чо кисам, бародари азиз, дар ҷо иҷозат наметиҳанд, ки зан магазин биравад. Зан ай 2 метр хона иҷозат надорад, ки бибурояд. Бародар, мефаҳмӣ, чӣ гапай? Қадар дар ватан ободия, қадар чизе бо ҳамун алоф кардара бо чӣ бояд ёрдам мекунанд, дастгириш мекунанд ҳамун худозада кира Муҳаммад нома ҳаром кардагиара. Ҳар хел ма фаҳмондесам шуна, ҳар хел фаҳмондесам шуна, мефаҳмем, бародар, не ки борои кесам хела кам шудагиай. Яки ма дина хела гап задем, хела именно ай бораи экстремизм, терроризм. Бисёр ҷавон бо гуфтан, ки бисёр як направление дига, именно политико да мега бинавис, именно Госдум. Бале, ман уже теория дестам, ки пус уҷада камтаракак амҷа агар чӣ шавад, бо серьёзно мешавад, бародар. Ина Рустам Эмомалӣ шобача қонун боромад, сразу кор уже ҳамаи направление сахт мехапад. Амара дина гуфтан, ки анамҷо як камтаракак намтари талаб кун, бо хеле хуб мешавад, бародари азиз, кормо хеле пеш меравад. О, гуфтам, ташаккури зиёд. Медони, чӣ гуфтеса мора, ки мо тира дастгирид мекунем. Политико зан чӣ ки бо корот хеле хуб рад мега, кори ти кардеси, мо ёро намедонистем, кори ки ти киси, спасибо мега. Мефаҳмем, бародар, мо бояд якҷоя, ба гуфтаи бародарои рус, якҷоя, фарқе наборад, ки ту верующий, ту мусулмони, ту христианини, ту буддизми, касе бошӣ набошӣ, биёен мо сарҷам зидди экстремизм, терроризм мо бороться барем. Бале, салом алейкум, салом алейкум. Салом алейкум, акаҷон. Ман ҳамун чия нигаҳ дорум, ягон ҳаромзодаш буроя қатишон гап зане. Хеле бисёр қабул мекунем, бародар, қабул. Просто яхе бисёр ҳастан навиштагиан, аққурат навиштагиан. Бародари азиз, мо кӯшиш кунем, ки на намонем, мефаҳмед? Ина гуфтагия, ки чизум охир лаънатон кунам, охир ин охир назатиё. Кӯшиш кесам, бародар, ки ҳамин данам ягон гап набурояд. Майлаш, бародар, поён да биресудам, я қабулшон кунем. Салому алейкум. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Сози, ака, тинҷи? Шукри Худо. Ака, и барнома дар худат назавед, ака, барномаро зур. Назавид. Хай, бародари азиз, аму любой чи бубурай, ам тамошо мекунӣ, интереснеш ки бубурай, бира охе. Ки охам чумура аму дастгирӣ кунем, марҳамат, бирен тамошо кунам ура. Ман ягон тибтиб наката. Агар марша да ҳаёт, ту ҳеч кара дар кор нестӣ, ами ту ҳеч кара дар кор нестӣ. Марча цохвай корое ки кесай, лаънатиё уже полни худ қопшада духтагимтона назебидад. Ами шумо ҳама намитари гомосексуалистен шумо, ба фикрам, назатиё. Биги, ай даънат чӣ монден шумо? Алё, ту ҳеч кара дар кор нестӣ. Инам чӣ доранд назебид. Мо шеъри мардои тоҷик ҳама чӣ мезебам, хеле аст мардуми шаҳри Тоҷикистон. Мо мардем, мо беномус нестем. Ранги як минута, бародар, мо мардаем, мардошем. Мо талбунча нестем, мо наметалбем. Мо фарзандомонро пули ҳалол хатӣ хӯрондесем. Ин мо оромии миллатмон намехоҳем. Мо намехоҳем, ки се-чор шакал гомосексуалисто бубура миллати моро ҳар гап гап. Мо мардем. Айбеғази ба чизи радио зодӣ қариб 4 миллион чанд қа. Ман ҳамин ҳисоб мекунам, бародарам, минус 20, 4-5 ҳазор далбаёбанд, аммо дига ҳама мо нарем. Салому алайкум. Салому алайкум. Яке ҳамин гапи ростат гуфт. Ай калом тарафи? Хай, чӣ ба гали медуроен ҳамиҷада? Чӣ ба медуроен шумо? Ай калом тарафи ина бугу. Ма ай тарафи ҳукумат. Ман дастгирӣ мекунам ҳукумата. Ҳукумат ма дастгирӣ мекунам. Гапот ман. Тихо, тихо. Бе ма савол мавтум, ба суол. Ман ҳукумат ма дастгирӣ мекунам то кае ки ҳастам. Ман демократия мехоҳам, озодӣ мехоҳам. Агар нанг номус дошта бошӣ, бугу, ай кадом ай тарафи. Шумо медонед, ки ман зидди экстремизму терроризм гап зесам. Гап зад. Диктофон чита гирон ку. Алло. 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 Ай кадом тарафи? Ай кадом тарафи? Гирон ку, чита гап зад? Кадом тарафи? Ман судьяем, судья. Судьяи? Ай кадом тарафа дастгирӣ мекунӣ? Ман дар плевать, ки ҳастӣ. Охи, ту бемаънӣ баъд яган тарафи ту будам, бемаънӣ баъд гап задесам, ки бемаънӣ чӣ гап задесам, ки гуфтесам, ки э ҷавоно, ола террорист эълон кард. Ина ту худу судьяи, я минутак бес юристит каон, чӣ судьяи ту? Алло, алло. Ино конгуру зур меёре. Қонун мешиканушон, ин хел мешиканушон, мефаҳмӣ? Группа бисёр кстати, Абдуллои Нури почамай дигаш ростма. Я минут бес, я минут, я минут бес, я минут. Вақте ки юра терроризм эълон кардагиам, пул рӯи кесан, ҷавоно пушти панҷара рафтесан, кори хато кесама, ки картошона маҳкам кесан. Гӯш кун, одамо космос, одамо космос, гӯш кун, одамо космос. Рафтабигем, бигардем, нафаҳмидам. Мегум, одамо космос рафтесан, шумо олиам 91, 92 буген, ҷанг буген, бигардем. Охи, худо лаънат мекунам ин нами шуморо, охи, ки охи миллат мона 40 сол ақиб кашонден. Охи, мора баъде великий распад СССР тамоми чомон мондагӣ буд, мефаҳмӣ? О, асри асри 21. Нагирам ака, буромадем, вай вай карда гирифтем, миллати мара 40-50 сол ақиб кашонден, охи. Охи, тай Тоҷикистон набошӣ, ту ба ким чӣ монандӣ? Ту намедонам ай кадом қавмӣ. Тоҷики тозаем. Таърихро мешиносӣ? Таърихро медонӣ? Тоза тоҷикам. Сиё твой таърихшиносаи. Худо лаънатон кунад. Зуртон овардима, анда зуртон овардисама, шикастон додисама. Охирон кор медонӣ. Шикастон додисама, нафаҳмидам. Мегӯм, ки бас ки оянда турбайтра. Ояндаи ма ку, ояндаи ма пои ма дар қитъа кишвои ҳаромо. Ину ҳафтсад чанд нафарта мебарем мусбага, ҳафтсад чанд негодяй таоже, фаҳмидум, негодяй ма дар қитъақто мемонам. Исоқов Аюб корша кеса, шумо ку на нанг доред, на номус. Исоқов Аюб одаме ҳасте, ки диди шумо фашисто дар канса мезанам. Шумо барои ман одам нестед, ман шуморо одам. Боз ҳама вақт зинда, рост мегӯ. Хай, иси бушки, хай, ами шумо экстремисто, террористо, беватан, бемиллат ҳастин. Шумо ай ватан берун пули мардума талбидесин, копейк. Э, бимбирен, беномусо. Бо шумо мора беномус мегӯед шумо. Э, бимбир, лаънати як шумое, ки чорнафара кален шумо дагия. Иси бушки ту мара. Тоҷикистон. Нафаҳмидам. Мегирӣ? Чӣ мегирам? Мегум, Тоҷикистон худ ёбода мегӯ, чӣ меои, хай, ягонаи руси кери, ҳамун русоро қимзанӣ. Охи ма омадам ҷадам мехоҳам кайф сафо кунам бигардам. Типа какая разница? Давлатум демократия. Тоҷикистон намешавад. Ман сарпаскини омадам. Ман ҷо омадам мегӯ сарма пас кунам ми кира Муҳаммад Тармази. Ман мехоҳам номери карташа дар сари худ бизанам бибурам барам. Сарак ма пас кунам барам. Надисе ки пас накардам. Ту сарта пас мекунӣ, мӯи сарта кам мекунӣ. Нафаҳмидам. Ман миём, ман инҷа миём, ман хеле шуморо чотро маҳкам мекунам, як қақ мегардам ва мерам Тоҷикистон. Ман инҷа гиром меистам. Ту клоун дар юрист гуфта рут сиё твори клоун гум шуд. Худо лаънат кунад. Шумо маро ҳаш карда, шуморо ман клоун. Шумо агар дар ҳаёт мард чи мард, дар ҳаёт мард чи ки намисо фаё вақте бубурен гап занед, ку ма бибинам ку кия мард. Ку бубурен инҷа. Охи та қатъи гап дар байни қасари соле ки ами шумо барота будсин, охи ман дидесам, охи ит очайта фалон кеси, хоҳарта дар даҳанаш фалон кеси, нита шумо чортико. Ман шуморо аввал гуфта будам ки шумо мухолиф нестед. Шумо як продажный одаме, мефаҳмед? Продажный шумо, як конченый шумо, мефаҳмед? Агар шумо ҳукумата дар кор мешинед, шумо давним давно пушти панҷара будед. И шуморо намебахшинанд. Шумо рута шумо шумо никтое, и шумо ника ҳеҷ кас дар кор нестед. Не ки шумо Исоқ Фаюб дар кор, ки Исоқ Фаюб ҳеҷ вақт намебахшад, ман фарзанди шуморо намебахшам. Барои ки ай террорист террорист мебурад, мефаҳмед? Ай террорист террорист мебурад. Шуморо ман намебахшам. 700 чанд нафарта уже имрӯз пага аст, қариб омадгиай. Куни тюрматон мебарам, бо ҳамин хел шумои шакалора, и ояндатон турбаи шуморо. Хорошо? Исоқ Фаюб фақат ба пеш. Раҳим, салом алейкум Раҳим. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ака Аюб созӣ? Шукри Худо бародар. И барнома чия? Лайфа? Нафаҳмидам. И барнома лайфа мегӯм. Прямой эфира? Лайф, бале, бале, бале бародар. Бале, эфир дарем. Ами Муҳаммад Иқболи ами клоун ҳамин корҳое ки сай ҳамин клоуниша чӣ гуфтани бародар? Мехоҳам ку мине нихта бишнавем бародар. Ба чӣ мақсад клоун? Чӣ кор карда? Кино ки исай ки ман касалам, ман мурдесам, бо як группаи ҳароми дигаш ки ба занаш қасам хӯрдеса ки мурдай, бо имрӯз ки мо атам чун равӣ кадай, ишнаҳай пул рӯй кунем. Ами чӣ гуфтеси барои ами ягон чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Мавзӯи мо барои именно барои клоуна, ин клоун Иқбола мешиносӣ. Акнун хати волка саркор надорам. Ман нейтральный положение дорам. Ман дар худи савол доштам ака. Во хати ман кордор нестам. Баъд эфирам телефони ман кор кесам. Ман канали ман именно барои зидди экстремизм терроризм аст. Саволотонро метавонем бародар аз соати 9 то соати 6 телефони ман постоянно гирёнам, ман зангои шуморо ҷавоб медиҳам. Майлаш бародар. Оя информация соз дорам барои ту. Чӣ надорам. Нафаҳмидам. Я информация соз дорам, оли баха менависам та дар WhatsApp. Биланс, биланс бародар, ай мавзӯ набурем, биланс. Чизе ҳаст, ай мавзӯ берун бошад, биланс, ё ки занг бизанем баъд эфир бародар. Салом алейкум. Салом алейкум. Салом алейкум. Берунуз камтар бисёр аст. Ҳамин чӣ накардам. Салом алейкум. Бародар, WhatsApp да ё ки YouTube да медонем. Ман намедонам телефони ман шумо прямой номер занг зесем, овозотон пастай. На ман баланд нест овозотон. WhatsApp да занг бизанем. Майли WhatsApp да бидорем бародар, бахшиш. Бия бародар, чо там телефон ман ай настройка WhatsApp да занг бизан, илтимос бародар, илтимос. Так. Салом алейкум. Ва алейкум салом ака. Бародар азиз, кӯшиш кунем ақурат накунем. Бисёр мардум тесан ки одамои худ ақурат кеса. Ман намедонам кадом направление бошин, ай кадом тараф бошин, беақурат кунем, камтар акак биёем дар пеши дигар миллатҳо худмона пас назанем. Сози ака. Шукри Худо бародар, шукри Худо. Ами номи модар айданатон чӣ кунем бародар, ай бай. Сози ака. Шукри Худо бародар, ҳамин лаънати Иқбола мегӯм. 700 чанд, 728 нафар агар хато накунам, дар байни ҳамун рӯзе ки Верховный суд Российской Федерация терроризм эълон кард, 720 чанд нафар ай бародар. Дар имрӯз пагар барнома надорад, ка барномаат. Барномаи ма именно барои экстремизм, терроризм. Агар бародари азиз нашиносишон ду группаи ҳарома ман номша намегирам, илтимос мекунам, агар тамошош накунед, интереси шумо бибуред биред, на лайк бимонед, на ягон чи. Ҳозир якам атра ҳақорат кунам, ман экстремизм мешавам? Не, не, не. Ҳақорат чикор кунам экстремизм мешавам? Ай кадом тарафи ту? Ман тарафи ҳеч ки ака. Ҷанобам ман мекунам. Ису гӯш, я минут, ису гӯш. Ос ту гуфтӣ ки ман ҳозир ман тра ҳақорат кунам экстремизм мебурор, я мара? Не, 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 ман тра ҳеч намегӯм. Мефаҳмам ту ҳами зани тоҷика дар историяи ман туф накард, ту мада дар кор нестӣ. Неинтересӣ. Ман ҳамон одамое ки зидди модари тоҷик, зидди бародари азиз, хай ҳамин ман қати ту чӣ хел гап занам? Гап гӯш кардестам. Ҳозир ман тра ҳақорат кунам экстремизм ма? Ту намефаҳмӣ, ту кари, ту чӣ? Не, я гуфтесам, ҳақорат ки чиз мегӯй, гуфтам бигӣ. Кадом одаморо экстремизм мемонанд статья? Ай кадом тарафи ту? Ман як одами холис. А ягон тараф. Бо мегӯм ки Исоқов Аюб Охи ту мада фаҳмон кадом маъно кардӣ? Одам бисёра. Салом алейкум. Тупой. Салом алейкум бародар Аюбҷон. 90 рӯз дафъаем тупой ки ҳами постоянно ҳами гап за бародар эфир даем. Аюбҷон маро мешнавӣ? Бале, бале, овозо хуб аст бародар. Хеле сози саломатиёт нағзай. Шукри Худо бародар, имрӯз сина эфир кунем қати мардум. Ами агар дуо кунӣ Худованд қабул мекунад барои одамои бад. Масалан, одамои ман гапи тура фаҳмидам бародар, фаҳмидам ман шумо кием чием. Ман ягон таи ора мурданшона намехоҳам, ман мехоҳам ки ора дар пеши қонун саршона хам кунам бародар, мефаҳмӣ? Ман ягон каса мурданшона намехоҳам. Манам мехоҳам ки ба суди Гага барем шад. Чӣ мегӯӣ? Нафаҳмидам. Ман мегӯм ба суди Гага барем шад. Чӣ мегӯӣ? Фикри чӣ хеле? Раҳмонов. Охир Раҳмонов, охир дидем ки падари миллата дар Европа чиш мекунанд, дастгириш мекунанд. Шумо киро ба Гага, шуморо Гага бурдан накора, шуморо именно шумое ки 250 ҳазорро нобуд кардем шумо. Яъне шуморо. Нами Муҳаммад Иқбола, коре кейсай, хаб ки ҳамин ами коре ки кейсай, коре ки кейсай. Чӣ гуфтанӣ? Именно барои ҷавонон. Беҳтарин ай. Хай намё ки хай мо мефаҳмем ки уже хоҳари худ, модари ту, оилаат ҳамаш проститутка будаям, ба гуфтаи Иқбол. Гап шулос будаям? Масалан, Аюбҷон гӯш кун. Салам, салам нагӯ, бародар. Гапи саволи моро ҷавоб де, ису гӯш кун. Ису гӯш кун. Ису гӯш кун ту мара, хушрӯат. Хоҳарат, модарат, оилаат, оилаи додар, бародарат, язна, пазна, авлодан проституткаен шумо? Мехоҳӣ ки гапа до конца гӯш кунӣ? Гапа гӯш кун. Ту саволи мара ҷавоб де, вақт метум гап зад. Саволи мара ҷавоб де. Ман айнан проституткаи тура. Айнан ба саволот ҷавоб метум. Охи савола ҷавоб де, шафшаф не, ҳами сраза шафтолу бугӯ. Масалан, Озода қилис, қили аст. Проституткан, Худо лаънатон кунад шуморо, ҳаромо, лаънат ба шумо. 90 рӯз дам бугӣ бародар. Салом алейкум. Салом алейкум. Биё мо чӣ мекунем, бисёри бад аст. Салом алейкум. Ака Аюб, ба Худо ман виҷдан мекунам, мегӯм қатъиан суҳбат кунем, шумо намебурорем боло. Не бародар, охи ки ман чӣ қад гап занам? На салом метам бародар. Биё мо ай мавзӯъ мо мехоҳем савол ҷавоб кунем. Охи ин ай политика гап мезанем, ай экономия гап мезанем, ай тамоми чӣ гап мезанем, ай МВДш гап мезанем, ай амният чӣ гап мезанем. Охи ино ки чӣ гуфтесан ё? Нест ягон одам ба худ надоранд ино. Бе ягон ча қабул кунем бародар, ман як савол ҷавоб кунам ки ами зани тоҷика чақл нашавам, ман бародар ами мара чиз мегам бигам. Ягон ба савол мана дар кора. Я минута бародар. Бародар, я минута. Бесавод ҳам боло. Я минутак, бародар. Боз ҳамаша меқапем. Салом алейкум. Ай кадом направлении? Группаи бисёри экстремистҳои долбоёбо ё ки назатиёи падонко? Ай кадом направлении? Сразу. Алло. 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 Так. Салом алейкум, Исмоил. Салом алейкум. Ай кадом направление? Группаи бисёри тупоё ё ки назатиёи террористои мусро? Ҳамин дута варианта фақат. Хай, ман, бародар, ҳамин ду тараф задесам ма. Именно экстремизм, терроризм. Биё ягон проблема, биё ягон саволе ки ба факти далел гап занем, бародар. Оз ту мегӯ ки о кадом МВД мара хоҳар ман фалон кард, чӣ кард? Ба факт Ҳоли ман ҳеч нагуфтам. Барои ки ман юрист ҳастам. Салом Ҳоли ман ҳеч нагуфтам. Ва алейкум салом. Бародар, ман як 25 сола бачаам, бачаи ёш ҳисобида, ҳам туғри. Ман шуморо ака гуфта гап мезанам. Чанд солаи шумо? Ман 32. Ин ака Аюб, шумо 32 сола, ман 7 сол калон будем, а? Ҳаминҷо бачаҳо медуранд, бачаҳои калон медуранд, ай ман хай 10 сол калон, 20 сол калон. Ва баъд мо да, короче, насиҳат мекунанд, ки типа мо ира гӯш накунем, ура гӯш накунем. Барои чӣ ба ограничение мемонанд, чтоб мо худмо выбирать накунем, ки и тарафам гӯш кунем, у тарафам гӯш кунем. Баъд ҳоли як минут ман бугум, мумкин аст? Ҳами исломда, ҳами исломда, ҳами исломда хуга иҷоза додагӣ нест, ая? Иҷоза додагӣ нест. Намуна намехӯрӣ. Намуна агар хона да мешава, бубоқиш ранг пишак мезоя. Бигирӣ савдош кунӣ. Зиндагӣ пеш мерава. Не, ҳаромай намекунӣ. Охир бора терроризм эълон кардагӣ ҳастанд. Экстремизм. Мумкин нест. Мефаҳмӣ? Ана, ки мумкин аст ман ҷавоб диҳем? Бале, гап зан. Ана, шумо мегӯем, ки дар ислом гуфтагие, ки мисол хук ҳаром аст. Ана, барои ҳамонро ман фаҳмидам, ман бояд ҳамон Қуръонро бихонам ва бифаҳмам, ки реально дар онҷо ҳамин гапа нависагия ё не, на ин ки ай гапи ягон одам аст. Оя нахондаи тоҷикӣ кардан Қуръон охи ки бихонем шумо? Не, шумо иҷа гап дар бораи Қуръон нарафтеса, гап дар он рафтеса, ки шумо мегӯем, ки Верховный суд, хай, шумо Тоҷикистона бе Верховный суд, Верховный суд Ҷумҳурии Российской Федерация терроризм эълон кардагиан, ҳеҷ запрещено шон кардагиан. Мумкин нест, иҷозат нест. Ту пул роиш мекунӣ, як ҷавон ҳасти, ина 24 солаи. Ака, гадначи ай якуми январ ай 20 сол боло мешавад. Инҷа мерава 24, 44 сола да мебуро. Ай пишти як чумо пушт панҷара мера. А как относится Российская Федерация к нашему государству? Ты можешь мне объяснить это? Нафаҳмидам. Ту мегӣ, ки Верховный суди Россия ҳам гапа гуфтага. Верховный суди Россия да ма чӣ дахл дорад вообще? Ту дар территорияи давлати мо Российской Федерация ҳастӣ. Ту дар территорияи Российской Федерация ҳастӣ? Шумо дар Российской Федерация қарор дорем, ман дар Российской Федерация қарор надорам, кам ҳаст? Дар куҷо ҳастӣ? Ман мисол Турсияда кор мекунам. Турсиядаи? Ита пеш қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавоб медиҳӣ. Ту гражданини Ҷумҳурии Тоҷикистонӣ. Ай кадом сабаб ҳамин саволша метавонӣ ман да гуфта? Охи терроризм, экстремизм эълон шуд кардам Верховный суд, бихонед ҳамёра ҳамаша. Э, бародар. Салом алейкум. Ассалому алайкум, бародари азиз. Ман Исоқов Аюб, ман Я минут. Бародари азиз. Хоб. Бародари азиз. Лабай, лабай. Намо шумо омадан зани тоҷика па задесай, гапое ки задесай, ту моро дастгирӣ мекунӣ? Ман гапи вай дастгирӣ намекунам. Охи ман зидди ду группаем, ту чӣ буромади иҷа гап задеси? Ин канали Ана, ки ман зидди турам гап назадестам. Мара гуфтесай, ки ман тарафи ту мезанам, тарафи ӯ, ман ҳамин тарафи омадагим, ки Я минута, я минута. Ман бародар буромаги ҷавоно, аки картона ба кор бифаҳмонӣ. Ай бай, охи шумо террористро дастгирӣ кесӣ. Ягон гапи безеб нагуфтаям одам. Бародар, гӯш кида, як савол. Ҳамин ман 25 сола будем, шумо ягон бесавод беақл будем. Нафаҳмидум гапта. Шумо мара фаҳмондесен, я намуди фаҳмондесен, ки как будто ман ягон даунум, намефаҳмам гапа. Ива вақте ки ман сравнять кардам, ки чӣ гап деса, я мардаки калон дидум, я мардаки калон азоб каштаги ями остатка бо ҳам остатка охи, худо лаънат чикна охи. Алло, алло. Алло, салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Бародар, ман Исоқов Аюб, ман саг ҳастам. Ҳамин суханои шумо буд? Саг чӣ гуфтам? Охи, шумо мард бошед, намояд тохиша бимонед, охи, тохиша бимонед, намояд тамошо кунед. Ҳамун видео канали ман. Бародар, мо як наворро аз Ютуб дидем, дар он ҷо суханои шумо буд, ки салом алейкум, ман Исоқов Аюб, ман саг. Саволи ман тохиша мондагӣ нестам, тохиша не, ӯ ҳам сатано зуршо намераса ба Исоқов Аюб. Намуна гуфтагиам, ки мақсад, бародар, ман дар шумо савол дорам. Ман бугу ҷавоб та, саволта ҷавоб тум, охи, беста я минут, бест. Морам як саат чанд нафар там, беста я минут, так бест. Ман гуфтам, ки ман саг ҳастам, ки охи шағоло мардуми муҳоҷира нул намезанам, охи шағолора тухму тортон мекунам. Гапи мара тохиша бимонен, охи. Чӣ ба намонда? Мақсад, шумо саг ҳастед ё нестед? Ман саг мегӯем, зато зидди шағоло бороться будистам. Шағолое ки рамара мезанам ку, аммо ҳаста ку сагое, ки ман дидагиам, чихе панҷ-шаш шағол бороться мебарам. Ман намедонам, ки ягон твар ранги шумо бори нул бизанам. Ман шумо тухм тортон мекунам. Бародар, ман шуморо таҳқир накардам, шумо таҳқир доред. Аюб ҳастам. Исоқов Аюб, мара бугӯ. Исоқов Аюб ҳастам. Саг нестед, саг нестед. Чӣ ба ман саволтира ҷавоб дистам, ки чӣ ба чизи мара тохиша намонде? Бародар, ман дар бигӯем, ки шумо саг ҳастед ё нестед? Ман шери нари тоҷикам. Тамом, гап тамом. Зидди шумо зестам. Аму твара бугӯ, дар бард боша, тваре ки гӯша деста, бугӯш, ки Исоқов Аюб меяд, ки номардӣ накунанд, Исоқов Аюб видеора тохиша бимона. Ман шумо мегӯ, ки саг, ман саволи ман хел буд. Ман саг ҳастам, ки намехоҳам, ки рӯбои европейский рамара нул бизанам. Мақсад, шумо гуфтед, ки шумо саг ҳастед. Ина бо мегӯм, ки Исоқов Аюб саги ҳаст, ки рӯбои шумо боре, ки рамара нул мезанем, ман тухм тортон мекунам. Тамом, саволи мара гирифтӣ? Бародар, ҷавобтон нагирифтем. Дар не, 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 шумо бо мо бародаред, сагам бошед, бародаред. Не, не, ман бародари шумо намешавам. Ман экстремизм, терроризм, ман ҳеҷ вақт бародари шумо нестам. Ман шуморо одам ҳисоб намекунам, мефаҳмед? Иҷо мегрезем, гап занем охи. Салом алейкум. Интернетам қатъ шид, бародар, бахшиш. Ҳамун гапа давом доданӣ будем, шумо ози. Ҷавон, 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 истгӯшка, як минута. Ту 24 солаи, ман 26 солагимда хондам. Ман ранги ҳами творӣ мехӯрдум, мегаштам. Бихон, и каналода надро, и канало гӯш дар проверка ҳастанд. Як лишний гап мезани, ҷараста мебурорам пеши хононда. Ми рост ша бугумад. Ай пиши зиндагӣ ча, кор кар, бихон, бихон. Мефаҳмӣ? 5-6 соат рӯз. Як савол шумо дорам. Ҷавон, каналода надро, канало мегӯм, 90 рӯз тура запрещено мекунам. Як чиз намефаҳмем, ки Исоқов Аюб чӣ гап зеса. Каналои ма, ман наметарсам, дар проверка. Салом алейкум. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ва алайкум ассалом. Ака, ман рости гап, ҳами як соат шид худата гӯш кардастам. Ҳамаи мо мусалмонем, ҳами хел аст? Як савол дар худат пайдо шид, як соат гӯшуд кардагием. Ҳамаи мо мусалмон ҳастем, ҳами хел аст? Гӯш, бародар, ман канали мада ами имина мо мехоҳем, ки демократия, озодӣ, ранги дигар давлатҳо. Кадоми мусулмони, кадоми верующий, кадоми христианини, кадоми буддизми, кадоми неверующий мара. Не, ма, ака, ма даи кор ту мара ҳози гирифта набурор сразу ай байни мардум. Гапа то охира, ака, гӯш ки савол дорумуд, якта ҷавоб бите, тамом, мебуром, мерам. Ман да плевать, буддизми, христиани, ман қати салом мекунам. Ту гапа назда, ин миллати мо ани. Шиа дорем мо, иҷа мо христианин дорем 2-3%, мо буддизм дорем. Ҳаст одамое ки неверующие. Дар планета 23% уже боварӣ Не, ту худат ака ки? Худат ки набошам? Худат ҳамин савол ма ҷавоб диҳ асалан. Ай номи миллат гап назан. Миллат бисёр христианин на, яхелеш буддизм, яхелеш. Тиба ай номи миллат чиба гап мезанӣ охе? Ман гуфтесам ку номи ман Аюб, ман ай номи касе ягон бипурсам, мегӯ ман ай номи Исоқ Аюб гап задесам. Не, ман худата ака гуфтесам, мақсад ҳамин савол ма ку яке ҷавоб те. Ҳар як одамда ҳамин ғайбат ака ман кор надорум. Бес гап занам ака, гапам тамом нашида. Ман да фарқ надорад ту ки ки нестӣ. Ман худо метарсам. Ман тоҷикам ака, ман хизмати давлат кардагиам, фаҳмидӣ? Ман ҳурмат мекунам. Некем ака, ман ай пушти мисол ватан ман гап мезанам, ай пушти номусу нанг орам. Як ранг саг ворид наҷа. Ай номи миллат гап назан. Ман гуфтесам тра ки чанд фоизи мо христианинай, яхелеш буддизмай, яхелеш неверующий. Ай номи миллат гап назан, мо мусулмон. О 96% мо мусулмонай, лекин ай номи миллат гап назан. Илтимос мекунам. Салом алейкум. Ва алейкум салом ака, созӣ тинҷӣ? Пешво ба пеш. Бародари азиз, ами има ай мавзӯъ набурем, именно барои ами муаллим Иқбол, ами клоун, ами коре ки кейсай. Чӣ гуфтанӣ? Ами гӯшмон дорай, тамошомон дорай. Ба имону Ман ӯра намешиносам ака, ман хита нав дидестам. Нав дидестам. Бародар, агар илтимос мекунам, надурем та каналода, надурем бародар. Не, ака, ман газет суҳбат карданем. Бародари азиз, охи ту нашиносӣ, ту ман ду группа ҳастам, илтимос мекунам, ман тура 90 рӯз маҳкама мекунам, баъд эфир занг бизан, номерои ман ҳаст ҳамин рӯи экранда. Ягон кор боша, марамат. Агар нашиносӣ ду направление ҳаромзодора, бародар, ягон мультик тамошо кар, ӯ хубай ҳама, дар ҳамин каналое ки ҳами ҳастанд эфирода. Илтимос мекунам, ё ҳама Ту худат юристия? Ман юрист, юристошум ки шуморо полни худ. Ман намефаҳмам шуморо, хоино. Исоқ Фаюб демократияро дастгирӣ мекунад. То вақте ки ҳастам. Мо демократия, озодӣ мехоҳем. Чӣ шумо медонед на? Так, Аюб. Дуромадан наметонӣ. Рустам, Мирзо, Айсара, Анас. Салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ҳамин Муҳаммад Иқболи шумо тамошомон дорай. Ягон чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? WhatsApp гуфтанем ки тезтар бия дар назди қонун ҷавоб шавта барои ҳамин қадар иғвогарӣ. Бародари азиз, шумо бовар кунед, як минута мебахшен бародаратон, мегӯм ки пешбар қарздора ай налог, ӯ налог хати бозӣ кеса, се нашур коғаз навиштагие ки ҳар рӯз 200 евроӣ ман меспорам. Инӯз пага буд мекунам. Яке одам қарздори, одам бозӣ кеса, одам чанд бор бурдан, очаш рафта, гуфта ки надорем ягон чи, мошинша арестовать кардагиян, мошинш ӯ намерафта, гуфта ки бачаи маро шумо роҳӣ мекунед, ӯ уҷада бачаи ман гомосексуалистай, изнасиловать мекунанд, ғамш метаҳанд. Мефаҳмӣ бародари азиз? Оз и буам як ро касе ки одам охи ҳаром хӯрдаги калон шудагия. Ҳаром ранги ма ва ту меҳнат кайги нестем бародар. Мефаҳмӣ? Ура падараш охи як истора. Ай пушти сум шида акай раби хича ба чӣ ҳол гирифтор карда ки хича ба касал духта ки туе ки ҳам хел муҳоҷирои бечора сумуш партияну ҳам қарзои налоги қавлу бало шабта. Дар барномаш як нафар ай номаш Фирдавс буд ки буд дар Израил зиндагӣ мекунад, як калай ку занг зад, гуфт ҳаминҷа, гуфт ай Израил, гуфт номери карта бите, гуфт мо пул равон мекунем. Хичаи қа мусулмон мегира, хичаи қадар мақсад ҳимоягари дини ислом мегира. Бинем ки чӣ хел ҳаму Израилам ҳаму одам мақсад кӯмак талаб кард, ҳоло ки хичаи мусулмон мегираву муллову чӣ кадом. Э бародари азиз, бародар, ӯ ман барои ҳамун одаме ки Израил ай ку бародар бисёр чӣ омаги омада, ӯ Бисёр чиҳо мегӯяд, насиб бошад, вақт надорам ки ябораям як 10 минута видео ӯ кия, ӯро очаш шу евре ки оташ пафтаги рафтаги, оташ гишна оташна безан гаштаги, хоҳар хоҳар ҳамаша будаги, ном фамилия оташ очаш хоҳарош ҳамаш аст. Ӯ очаш Израил кардаги, ӯ невериш одамай. Одам худ гуфтагие ки худаш ки ман чанд одами мусулмона сатраша кардагим, шатақай дар интимни места задагиам. Ӯ одам неверующий, ӯро очаш фашист, ӯ хужи фашиста гирифтагия, мефаҳмӣ? Ой оташ тавоқ шудаги неста. Шукат бараф Израил хати. Ӯ насиб боша, вақт надорам, бародари азиз. Ман ҳастам бародаро ки роӣ кардам, бисёр ҷакидесай, вақт надорам бародар. Як 10 минута видео мешавад. Баъд ака ҳами одамое ки ҳами террористо экстремистора дастгирӣ мекунанд, ин ҷози чанд кас ки занг задан, битонен моро пайваст кунен, мо гап занем қатъиан, мо ай манфиатҳои миллии давлати худмон ҳимоя кунем, террористҳоро маҳкум кунем, моро пайваст кунен, қатъиан гап мезанем, ҳимоя мекунем. Бародар, охи дидесен ки игор ором карда намешавад, ё лаънатиян ё бехшу гап занан, охи ҳамҷа пурен ҳамата қабул мекунам. Агар савол ҷавоб кунанд, биён охи гап зан. Охи як ҷавон биромада мега ман на тарафдори ӯ, на тарафдори, на тарафдори ту. Хуш мега ки ман дар Туркия, ман дар Туркия, ту шаҳрванди Тоҷикистони, ту дар ҷое ки ҷиноят кардӣ, тура экстрадитсия мекунанд, Тоҷикистон меояд, дар назди қонунҳои Тоҷикистон ҷавоб табиати худ дар Туркияи худ дар Америка бошӣ. Ҳизби Наҳзата бисёра дар Тоҷикистон манъ кардагиаст. Бародар, ӯ мегӯяд ки ман дастгирӣ намекунам, шумо ҳақ надоред ки моро бигӯед ки чӣ хел зиндагӣ. Охи ман тура гуфтаам ки бародари азиз, сар тақсам ки кор кун, яъне канали мана даже тамошо накун, ҳамун интерес ки бо раван, ҳамун сар тақсам ки модари пирта дастгирӣ кун, ҳамин айни пириш. Тура ба як умед калон кард. Аз шумо як мардак биромада, як бародаре ки 60 сола зиёд дидум суратша, хай бирома ки ҷавонон корро накунед, пишти зиндагитон ши падар модарои пиртона ба як умед шумо калон кард, ягон гапи нитон ана ам мардака қарш кард, ки ту ки мара тар гап мегӯй, ту мара рӯйшон додисти. Барои ҳамун бурам гуфта ку ман ягон тура дастгирӣ намекунам, мега. Ӯ группаи чи 24 экстремистоан ё ҳамин хела. Оху ака ҳами экстремизм террориста фақат як чи медонанд, одаме ки бояд як ҷора бикафона. О террорист фақат ин нестай ку фақат бояд бара як ҷора бикафона. Ё дазади худа ман видеоша мондум, иш ишами гуфтеса ки шумо фақат гап мезанед, ки эфирода шумо отказ мекунед. Бародар, ман гуфтесам ки ман демократияро дастгирӣ мекунам, демократияро ман дастгирӣ мекунам, озодӣ мехоҳам, барое ки озодӣ. Наинҷа ман мебурам, мегӯям ман демократия, ман против группа бисёр экстремистҳо ва назарияҳои террористҳо запрещено. Не ки во мебуранд, чӣ мекунанд? Отказ мекунанд. Ниё кунед? Барои ман гуфтесам ки мухолиф нест дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Чон гуфтанд, имрӯз ман видео дорам, мондум 20 минута, 7 минута бо кароти кардам 40 секунда ки мо мухолиф нестем, моро мухолиф ҳисоб накунед. Иш байниша гуфтеса. Барои бародари азиз, касе ки ами бага ки ман намешносам, короче 3 моҳ маҳкамаш мекунем. Барои ки қатъи чӣ гап занам ман? Зинда бошӣ бародар, дига мо вақт надорем. Саломат бошӣ акай, дар ҷоя тамошо кардам, хостум як фикром будам. Зинда бошӣ бародар, ҳамин кори ман ягон чи нест, на лайкай бародар, на ишай бародар, на ягон чи нест. Мара ҳамин корома кесам, гуфтесам то ки 700 чанд нафара паданат уже пишти панҷара будиса. Худо лаънатат кунад, бибуроҷа гап за. Кунатра савол гуфтем, ҳаром, и 700 чанд нафара ки ҷавоб медиҳад? Ку биги адвокатшон биги, Худо лаънатат кунад, я тебя проклинаю, собака. Зинда бошӣ бародар, ҳамҷа бисёре ҳастанд ки ҳамун одам қабул мекунад, ки ҳамин савол ҷавоб кунем, қатиш майлаш бародар. Зинда бошӣ ака. Саломат бошӣ. Так, так. Ина насқари гап задем. Ҳамин данғара як хушу будурё ки через WhatsApp гап зад, кием шумо? Салом алейкум. Салом алейкум. Салом алейкум. WhatsApp. Як 6 нафара даромада, ягон кас наметонам. Салом алейкум. Так. Салом алейкум. Салом алейкум. Ку бубурен ягонта ами салом алейкунен, хушу гап занен, бубурен чиз гап мезанем, гап занем, мара чиз мегем бигем, як савол ҷавоб хушу кунем. Ман тура намешиносам, ура намешиносам, ира намешиносам. У мардака яхе гап зисед ҳақ надорад. Чӣ қадр ман ту гап занам? Як ответ просто неинтересный, чӣ канал брава. Не только канала, дига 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 ша. 25 сола ҳастӣ, хорошо, гапои калона гӯш накунӣ, ту оянда надорӣ. Оянда тирба, худтон гуфтем ку, ояндаи ту тирба. Ояндаи ман тирб неста. Ояндаи ман во. Ман ҳафта чанд нафарта бармеяд пушти панҷара, ина оянда. Фахр мекунам барои кор кардагиём. Фахр мекунам ки ҳафта чанд остаткаи нурӣ вая имрӯз пага пушти панҷара мебаранд. Худо лаънаттон кунам. Лаънату то охир ман қатъи шумо меҷангам. То охира. Ман шуморо решатонро бутон мекунам. Сабако, лаънатиё. Так. Ин бародар аст. Гап намезанам. Аюб мар боши вардор, айсара будур бародар. Группаи 24 айсара будуро. Мавзуна ТВ айсара будуро. Ту тоҷик нести, айсара будуро. Ту тоҷик нести. Салом алейкум. Салом алейкум. Салом алейкум. Аюбҷон. Салом алейкум, бародар. Аюбҷон. Ман Аюбҷони шумо нестам, ман Исоқов Аюб ҳастам. Салом алейкум. Салом. Назатӣ? Салом, салом. Назатӣ, бародар. Созӣ, брат. Назатӣ мегӯм. Братҷон, созӣ хубе, тинҷӣ. Алло. Ҳоҷи Мирзо, айсара будро. Гап мезанӣ, бародар, ё не? Усман, Усман. Айсара будро. Гап мезанӣ, бародар? Ман намефаҳмам. Нахо як мард марда ҷон бада. Назати шумо ҳам одами чортикоем. Хайм нома нависин Аюби еврей. Будурен гап зани хайку қабул карда намешавад шуморо. Айсара бубурен. Бубурен, айсара будурен. Ман шуморо бировардестам, айсара будурен. А, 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 дуромада наметавонӣ, айсара будуро. Ман ҳама шуморо бировардестам, 6 нафари айсара будурен. Бале. Ҳамата бировардестам, бародаро. Агар натавонед, через WhatsApp занг бизанед. Исаков Аюб, Айсара Будро. Устамов Мирзо, Айсара Будро. Мебурорум, бародар, Айсара Будро. Будурен гап занем хушо. Агар натонӣ через WhatsApp занг занед. Салом алейкум. Салом алейк. Ва алейкум ассалом. Шумо группа бисёр экстремистҳоро назар ё террористҳои запрещено мешиносед? Хай дуромаден гап занен охи, чӣ хаб мекунед? Бугу мо дига коре надорем ки бо ҳамин шуморо як соат зоратон кунам. Хай шумо дуромаден. Ман шуморо маҷбур қабултон накардам ку. Ҳамин барои Муҳаммад Иқболи гаддо чӣ гуфтанӣ? Ҳамин корҳоша кесай. Зидди ҷавоно. Садо хуб аст бародар, як овоза баланд ка гап зан бародар. Алло. Садо аст? Садот аҷоиботай во. Гап зан, садот аст. Алло. Медуромаден гап занем, чи ами садо ҳаст, садо ҳаст. Ранги солои си мехӯрем гап мезанем ба худо. Якам така серьёзно шин, илтимосон мекунам. Якам така чунтоно ҳуй кунед. Садо ҳаст, садо ҳаст, салом алейкум. Серьёзно гап занед, илтимосон мекунам. Як хушу гап занед. Илтимосон мекунам через телефон занг назанед, через WhatsApp. Биё, салом алейкум, яборика. Ва алейкум ассалом. Ака ту чӣ ба мара намондӣ ки то охира ма гав занум гапма? Охи ахире ки яке ами мегӯм ки сразу шафтолу бугу чун чӣ гуфтеси? Ма исм Мақсади гапам ака чӣ ба мешинӣ ғайбат кардести якаса? Бо мешинӣ ай дини ислом нақл мекунӣ. Бо меисти якас дигар як чиз мегӣ. Айна бегуфтӣ кира ма ғайбат кардам? Охи он ҳаму кадомера ман ҷо медонам, ман намешиносам, ҳафтпуштаи ҳамура ман ку намешиносам. Ҳами қаша фаҳмидам ки дар ҳаққи ҳаму одам ҳамин кор хуб нест, одама ғайбат кардан мисол. Гапи зори ака, бира дар рӯз гап зан, зури ака. Ина биё мара ҳой бугу, ман ина пеши ту мерам ака, қатъи ту ман ина рӯ пару бурам гап занам. Иси гӯш кун, иси гӯш кун. Ман чӣ ту рӯ пару гап мезанам? Бес, ҳамун одами паданалате ки ман гуфтесам номша, номша гуфтесам, карта мондаге ура терроризм эълон кардагиян. Карта мондаге мардум муҳоҷир пул ро киса ҳамаш арестовать шудисан. Намехоҳад ма гап задисам. Охи ака касе мекуна, намекуна, сера оно давлат худаш мебина ку ака, ёно туғри мегӯ. Охи кори ман юрист, охи ман кор макесам, ман ҳашт карташро маҳкам кардам. О ту иғво андохтеси, ира ба ӯ чап андохтеси ака. Ҳамун чира гапта ман аҳамият додум, одамое ки тарафи ӯ шидагиянд, ака тарафи ӯ ҳеҷ вақт ихе намефаҳмонанд, ака одаморо ихе нафаҳмонем ки одамо тарафдорои ӯ ҳам ҳастанд, тарафдорои худатон ҳам ҳастанд. Иёш ба иёш медонӣ чӣ гап мешавад? Боз истода он ҳамун бечораро гуфтеси ки хай охи ки ина хеле хеле ҳоли уш дабуд канали ушда бо уш бачонум тура гуфтесай. Ҳазрат май бугу, ота май бугу, наму одам сесе хоҳари ту, очаи ту, апаи ту, янгаи ту, холаву аждоти проститутка мега. Ман ягон бор гӯш накардам, ака ман гӯшам намекунам, некем ҳами кор така мегӯм ки хуб нест. Бенамо барои намтари одамое ки чуно аки ба каракӣ медозанд, бия гӯш кӯхе, я бор дига гӯш кӯхе, ина гӯш кӯ. Та имина ака ҳамун гапша бировардагӣ, биридагӣ, мондагӣ, ҳа ба солон бо. Инами Фирдавс. О, салом, савол ҳамее ки дар армияи Исроил хизмат кард фаластинияро мақсад кишт. Ягон мусалмони фаластиниро киштагӣ нестанд, фаластинӣ киштагӣ нест, амиро мефаҳмӣ? Тамом, ака, ман фаҳмидум, кира гуфтеси. Маҳкамаш ки ман тура як чира бугум та як чизи дигара. Ҳиҷоби занта гирифт, худ дар Россия хоҳарта таҷовуз кард, хоҳари любой миллат тоҷика. Зани Хай, ака, мара гӯш кун, баъда Худо худаш мезанаву, лекин як чизи дигае ки охи ӯ та шумо мақсад ака гав мезанӣ, тавай мекунӣ, о бидро дар дигар социальный сетиҳо бидро бибин, нависондагӣ ҳами қадар ки касе хизмати модар ватан куна, вай кофирай. Ман даже дидагим ҳами чизора. О ту бидро ака он вора ман ки бидро дискотекаҳора ман ки хай ман бугум о ина ака гап мезада. Дискотека ман меша, бес бе дискотека чӣ ба ман меша? Ман мехоҳам ки баъд корам бирам як кайф сафо кунам. Демократия, озодӣ. Так что ака якас дигара гав наза. Ака якас дигара гав наза. Якас дигар дар гав наза. Чӣ ба я юристи дига намебиёй? Ту юристи, ман фаҳмидум, ту юристи, ман фаҳмидум ту кӣ. Ман барои ягон тат, на барои ришат, на барои сатрат, на барои религият, на барои ягон чиз ман гап намезанам. Ман зидди экстремизм, терроризм дар конса. Ман нағз мебинам ки чишмои ӯро бибинам. Чӣ хел по ман дар қитақшон мемонам. Ин кори ман. Ман кайф получать мекунам ки намхе корора мекунам, маҳкамшон мекунам. Ман кайф получать мекунам, мефаҳмӣ? Ман кайф мекунам. Мефаҳмӣ? Дискотека, мискотека, ресторан, ресторан, вам какая разница? Кор мекунам, мефурам барам камтар как музыка гӯш кунам ё ки караоке. Мефаҳмӣ? Гапи ман фаҳмидӣ? Музикаро ака мери дар хонаат гӯш мекунӣ, дар дискотека нахо ту бирай, ту мусалмонӣ ку. Демократия, демократия мехоҳем, озод мехоҳем. Алан брат, хоҳаракта, очакта, модаракта, занакта, ага не мардум амон ба ҳолуш, мардум ба ҳолуш, ҳамин мардум ку ака айдаттай да гимше гимше. Ин ҳолат нёка. Чумо, бо мегӯтон, чумо. Ҳамин бубинем буге ки дамо тамои охирам паданалат. Ҳамин чумо бигем ки чӣ охирам пут пут бисёр мекунӣ, худо лаънат. Дискотека ҳеч вақт маҳкам намешавад. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Музико нашава. Лабай. Салом алейкум бародар. Аюб сози тинҷӣ? Шукри худо бародар. Дар ҳамун сари калут бугом, дар киси очатам бугом, хоҳартам бугом тура. Худо лаънатат кунам. Марбуши бута ишон буте, худо лаънатат кунам. Худо лаънатат кунам. Ман шумо ба ин гапотон ҳеҷ вақт айрам чӣ намекунем, зада наметонем. Исоқ Фаюз фақат ба пеш. Ҳамин шуморо папечотон кардагӣ ҳастем ки бовар кунед. Инқа кӯроитон кесам ки 700 чанд нафарта уже бумбараеста бенанг беномус. Баромада як чумо бовар мекунӣ? Чилчу чашмаш мегӯянд, чӣ мегӯянд? На калениш мондагиянд, бовар кунед, дашт кардагиянд дар рӯи ҳамун чумо. Шумо мехезед ҳамун чуморо бо дастгирӣ мекунед. Шумо ба ин гапотон Исоқу Фаюз психически хуб аст. Исоқ Фаюз фақат ба пеш. Ҳамин чуморо истифода бурдан ин кори ман аст. Ман бо мегӯям то ки ман роҳат мекунам. Мефаҳмӣ? Ман ответ мегирам, ман роҳат мекунам. Фақат ба пеш. Худо лаънатон кунад, ту до конца лаънатиё ай гур мекунам то ман шуморо. Мефаҳмед? Экстремизм, терроризм ай гур мекунам шуморо сабако. Гудбай, короче, бетарбия. Лаънат ба ту. Ҷавоно чӣ ибрат мегиранд? Худо лаънатат кунад. 90 рӯз маҳкам. Бумбараиса мардаки кардан. Худо лаънатат кунад. Алло. Ва алейкум ассалом. Бале. Шукри Худо. Бародари азиз, бародари азиз, ман мехоҳам ҳар рӯз бигӯям, бародар, ҳар рӯз мегӯям проблема соҳиби ҳама чӣ ҳастем, соҳиби ҳама чӣ ҳастем. Просто ман кор кесам, бародар, ман карташа маҳкам кунам, бародар, карташа. Бесаводӣ, бесаводӣ, ҳами асри бовар кунед, охи мардум дигар космос парадиса ё ҳами риш сатр. Ман барои мебинам, да, ман бисёр бачаҳоро мебинам, ки мисол кай мефаҳмишон, да, кай рост мегӯяд, ҷое дида, ки бугӯй, ки тари накун, ин Москва, Россия давом мекард, як каса бугӯй, тари накун, тари накун. Бале. Мо дар ҳамин ғарибием, ака, ман кай чӣ мегӯям, ака, дуо мекунам дар ҳаққи, ки ака, Аллоҳ ҳифз кунад ҳамин кор, ҳамин чира, ака, мефирсад, иншоалло, ҳамаш мешавад бо вақт соат. Конечно, бародар, мо уже, э, бародар. Бисёран, ака, бисёр мекунанд ҳамин мардуми гумроҳое, ки дар ҳар ман мо ҳама вақт мехоҳем, ки ҳама вақт ҳоли ман ҳамин давна рафтам Тоҷикистон, ма чанд сол Тоҷикистон нарафтам, мисол ободӣ чизи бовар ка, алҳамдулилло, ҳамин илтимос, ака, амира бисёртар кардам. Кӯшиш кесам, агаҷон, кӯшиш кесам. Зинда бош, зинда бош. Падару модаратон дар раҳмат. Зинда бош, бародар, зинда бош. Мо розиа шумо. Мебахшед, яке дастам чишед. Мо розиа шумо, бародар, розӣ. Назарти исломи террористон, ин ҷавоно шумо чӣ ибрат мегиранд? Хи худо лаънаттон кунад. Барои ту шумо дини ислома пазарисед. Худо лаънаттон кунад. Бовар кунед. Дидем, ки ман як эфирда қасам хӯрдам, ки ягон гапшо намегӯям, ягон гапшо нагуфтам. Агар не, ози ё туфаймат ба ости сараш мекунам, кӯшиш кесам. Ё гапошон мехоҳанд мара бишканам, мехоҳанд мара. Бисёр фаил сеним курсиш да уже психология дарс медод. Так. Салом алейкум. Шукри Худо, ака, низ буромадем эфир даим. Ами Иқбол хуша ба девнагӣ дохтае, ки пулм роӣ кунан, хуша касал кадай, Худо лаънатиш кунан. Ҳози тамошо дораем, чой кабута зада тамошо кеса пеши саққа шошда. Бародари азиз, як хабари хуш дорем, ки 700 чанд мусрша ёфтагием, 700 чанд мусрша. Мо, бародар, каштал намегирем, мо, бародар, каштал намегирем, мо, бародар, намерем пешошон. Қонун медонам, ки қонун, бародар, барои кашталша бигири, хуба ки ам кашталша бигири, ай даҳам этаж партош, ӯ хуба ай 20 солики ам дурунда азоб мекашам. Ам хеле аст, бародар, не ки мо қонунӣ. Зинда бошем, бародар. Ма бахшиш мепурсам, канали ма ки як хело назарча медуран, ҳақорат мекунанд, ма чиз намуд, ма бахшиш мепурсам. Рустам Эмомалӣ, шобача, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оянда, ба пеш! Зинда бошед, зинда бошед, зинда бошед, зинда бошед. Ман, бародари азиз, шобачаро даст пеш бар ҳастам. Корое ки кесай, ҳамаша мо кур нестем, мо дидесем. Шоҳи тоҷик аст, ояндаи шербачаи тоҷик аст. Раҳмат. Мо ам хеле шумо ҷавонора дар бартон то охира местем. Любой шакалша намегузорем, ки як миллиметри замини мо какой-то кусок дерьмои. Бовар кунед, дар асри 21 айб аст. Мардак изор пӯшидагиай, кирта пӯшидагиай, мисли як калашники китайский ҳамҷода ва ва дорад. Ма мехоҳем долбоёбо як миллиметри чиз мо бидорад. Ино охе дина гуфтам, ки мо мерем через Афғонистон, медурем, ҳамаш аст, и короткий, и длинныйш, и средний, кадомш ки маъқула, каналда будурем, тамошо кунем, лайк намонем, лайк намонем, просто тамошо кунем, бубурем, лайк намонем. Ма именно барои шумо, мардуми шаҳри Тоҷикистон, ҷавоно, бисту чанд минута, 6 минута, 3 минута, 40 секунда, он гапое ки мезанад, ки мо через Афғонистон кӯшиш кесем, ки через иш, через иш. Тамошо кунем, дӯстони азиз, тамошо кунем, як фикр кунем. Так, чор нафар дар сара клуб. Салом алейкум, салом алейкум, клуб. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Рӯзи хубӣ? Мешавам. Худо лаънат кунам Иқбола. Чӣ ба иқадр ҷавонора азоб додеса, бародар? Лаънат кунад Худо. Уша намедон, охир ту сарат кал, я хеле гап зеса, саг ки ту чӣ хеле гап зеса? Чӣ гап задешам? Охир я хеле гап зеса, ка Муҳаммадибол, Муҳаммади зани Муҳаммадибол там. Бес, охи бес. Лаънат ба ту, иҷа ма ба хотири модаро шуморо 90 рӯз, короче, баракит мекунам, задни ходи Иқбола фура ура фура памка бизараш медуроя. Ма ба хотири зани тоҷик ман намегӯзам, ки ягон фарқ надорад, тарафи ма, тарафи шакален ягон та сайда илтимос мекунам, класс намонен, кадом инта ки нав дромагӣ неинтересниш ки бародар апши зиндагиша. Салом алейкум, Собит. Ма уже қариб омадия ки ёра ма айбайн пули худ гифтагӣ уже сафед кара ки ами охир мондагӣ ахи тозашон мекунам, фахр мекунам, бовар кунед. Салом алейкум, Азия Айсара Будро, Данғара 07 касе аст, Айсара Будро. Салом алейкум, Собит. Салом алейкум. Так, я чи гуфтанӣ ҳастам, фарқ надорад кадом МВД, амнияти, бачае ки ёше ки имрӯз практика гузаштесен, илтимосро мекунам ки нав соҳиби коши нав қариб бисёр бачаҳоя дидес, ҳамин шаҳри Леваканда, Кулобда ҳастан бародарои шиносе ки кор кестанд. Худоҷон, то болора бире. Илтимосро мекунам, айдиси ма бисёр чиҳо меяд. Именно экстремизм, терроризм, бисёр наградо дорам. Занг бизанен, илтимосро мекунам, номерои телефон дар экран, биё як ҷоя бароца барем. Бародари азиз, Российская Федерация зидди экстремизм, терроризм 16 миллиард доллар як сола расход мекунад, 16 миллиард доллар. Биёем, иҷа бисёр техникаҳои хуб дора, иҷа бисёр пешравиҳо ҳастад, биё як ҷоя кор кунем. Ҷавоно, ман зидди ягон тан нестам. Биёем мо бароца барем. Мараман, бародарои азиз, манам курсҳо хеле ҷои кори хуб ҳастанд. Биё як ҷоя. Илтимосро мекунам. Может быть, ман ягон чизи дигар нафаҳмам, шумо маро бигӯед. Шумо нафаҳмед, ман шуморо мегӯм то. Дӯстон, биёем як ҷоя бишинем, круглый стол, имона ёрдам кунем. Шакалу хайгаш мондагӣ нестанд. Коре ки ман кардистам, ҳамаша роитон мекунам. Чӣ хел кардан дар кор аст? Ҳамаша. Қариб 1 сол 10 моҳ мешавад, агар дурӯғ нагӯм, 1 сол 7 моҳ, 6 моҳ, 7 моҳ. Ман қатъиё судбозӣ дорам, ҳамаша роитон мекунам. Чӣ хел ман сар кардам кора. Шуморо дар кор аст. Биёен як ҷоя шин, ктив ба ктив, як удар шин, именно зидди экстремизм. Уш, коррупсия, уш, уш, мардум худш коррупсионер. Коррупсия, ёш, бародари азиз, то мардум ба амният додгирифт накунад, коррупсия байн намеравад. Колкеса хуш боварда дастам додесай. Гаи маш мекунам, ман худам дидам, праваш мепурсад, сразу ҷиқидесай. Мегӯяд, тари курота накун, мардум худаш аст. Ман дидам, бародар, ман дидесам. Мо бояд ба амният, бояд аз кабинет чӣ набарояд. Мардуми рус барои ФСБш фахр мекунад. Америка барои ФБРш нека фахр мекунад. Аммо чӣ? Як хел мебинем дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ФСБ навиштагӣ, ФБР навиштагӣ. Чӣ ба? Чӣ ба, бародарои азиз? Якҷоя шем, кӯшиш кунем ки як бор хатогӣ дига накунем. Илтимосон мекунам, як ҷоя кор кунем. Ман бисёр чиро практика хуб дорам. Бачаи мара ҳамат медонӣ, марамат, марамат, бародарои азиз. Экстремизм, терроризм и аз ман аст. Мефаҳмед шумо, бародар? Кори ман аст. Ман фахр мекунам. Ман дигар исм ҳеҷ намеоям. Ман намедонистам ки қадар, дӯстони азиз, ман фарзанди модаратон мегӯям, ман намедонистам ки қадар ман меғутам. Не ки, бародарои азиз, ман о қим буд, худам тоқа будам. Дидем, ман бисёр видео кардам таи барфу боронда, бисёр ҷора ман намефаҳмидам. Диге, бародари азиз, бутулоқ ман биромадам, фахр мекунам. Имрӯз ман дасти чапам қатӣ навиштаистам картои ёра, дасти чапам қатӣ менависам, маҳкамшон мекунам. Дасти чап, мефаҳмед, дасти чап қатӣ. Ман медонам слаби корои ёра. Бисёр чиё бояд мо Тоҷикистона бояд кор кунем. Тоҷикистона ба фикрам ҳаст 1%, 2% арҷан роишон мекунанд. Биёем, проверка кунем, биёед, кор кунем. Ҷавоно, одамое ки нав кор кардисем, кор ки хитоишон буте, зина ба зина боло бубро, наши як ҷода тонки сигарет накаш, ба мардум такия ки падари миллат гуфтеса, талаб дорад, марама пеш ишон бутехта Душанбеда. Ба худо қасам мехӯрам, то генерал мера кор кардан накор аст. Ман имрӯза 4-5 соат зиёд хоб намекунам. Ин назид экстремист, террорист ман ёро мара бояд ё барои ман туалети бумагам ки мерам туалет задни худ ман тоза мекунам. Бовар кунед, бародар, ман худман таъриф намекунам, ман таъриф намекунам худман. Ҳамин рӯзо рӯма мешум, бихоҳ нахоҳед, рӯ дар оина мезанам. Дига ҳеҷ вақт ман оина дар нигоҳ намекунам, ман ҳеҷ вақт чӣ намекунам. Ҳамин худман нигоҳ мекунам, мегӯям: Исоқ Фаёб, натуру у тебя есть. Биё, ҳақиқат гап задем. Натуру у тебя есть член, ты мужик, ты зиди ду шакар задеси. Исоқов Аюб, лаънат ба модаре ки тура шири сафед дод. Агар ту даже на колени буман, ту бахшиш бипурсӣ. Фарзанди модарро мегӯм, мана бисёре чиз дар кор аст. Биё, биё имрӯз, биё имрӯз. Падари миллат меҳмон аст, фахр кунад ки ҷавонҳоро тарбия кард. Дӯст бите, дӯст бите, фикр кар, биё, нагузор ки модари тоҷик азоб кашад, нагузор. Ин миллати шумо дар ҷавонҳо яхеле фақат шона. Ман недовольный ҳастам. Бубро, бирохи, ту марди. Так, салом алейкум. Ва алейкум ассалом, бародар, эфир даем. Бародар, илтимосо мекунем, хайр, бародар, якурат накунӣ, сари қавшон хати, бародар. Мо, бародар, не, не, бародар, бародар, як чи бугум, бародар, биё кам як чи, як чи бугум, бародар. Ами нахоб, мард мардам ки кал. Охи, ами ман мегӯм ки назатиё ҳамаш ман мешунавам, охи, назатиё ҳамаш галобоян, шумо маро бовар намекунед. Охи, ниё ки ман озима тра бугум ки ту безеби сар кала худ чӣ фикр мекунӣ, бародар? Хай, худо додае, сад бор шукр ки ман инвалид нестам, сад бор шукр ки кур нестам, сад бор шукр ки, бародари азиз, ман фахр мекунам. Хай, худо чизе додае мара, ман, бародар, сад бор шукр мегӯм. Ман зиди худо бихезам ки ман сарама кал кардӣ, гӯшома калон кардӣ, бинима калон кардӣ. Бародар, бародар, мебахшед, шерина, фарзанди модарро мегӯм, илтимос мекунам, даст пеш бар, зинда бош. Мебахшед, бародар, қатъ кардам, илтимос мекунам. Пичухура хай чӣ мегӣ? Фақат ба пеш. Аммо сухани падари миллат дар звонок мондагиай. Фикр кунед, ҷавоно, просто так гапа гуфтагӣ нест. Урус мега: мушка кулак. Биё, якҷоя шем и удар фақат лицо да, фақат ба пеш. Ин собакура фақат ами лицо да, мефаҳмед, ами лицо да маразора фақат ду бор гу ба пеш ку. Биёем, як мушти шем ки бизанем, паранатот тухмутор шаванд, кур мешаванд. Во, кур намака, лаънат ба во, во кур намака, во миллат надорам. Мана қаҳр мекунам, номи миллат гап мезанам. Зани миллата фоҳиша гуфтесан, бо мебарам гилм ба миллат месӯзад. Миллат надоранд во, кадоме розӣ бошӣ набошӣ, миллат надорад. Нахо миллати худа пас бизанӣ, бо бугӯ ки ман миллат дорам. Бимбираен расонда. Худо лаънаттон кунад, шикамтон сер кесан. Падар лаънату дар касалитон любой кортон кардисан. Худо лаънаттон кунад, аями шоти ами муҳоҷира, шоти ами мардуми тоҷик шумо любой кора ки истеҳсоби ҳама чиз шидем. Именно шумо гуфтесам назарчии шумо. Худо лаънат кунад Абдуллои Нурия ба астакай мондагиш. Я проклинаю Абдуллои Нурира. Худо лаънат кунад Абдуллои Нурира. Туф на Абдуллои Нури. Лаънат кунад Абдуллои Нурира. Падон кодама. Астакаш бо буромада имрӯз кори ҳама ҳарома бо пеш бурдеса. Чӣ кор кардам, кала буда ҳаромзода? Худо лаънат кунад Абдуллои Нурида. Астакаша. Анами Абдуллои Нури ай вақте ки сдох как крыса, то ҳозираша кадоме ки ами назартиё фарқ надорад, кадомеш ки гузаштаге, я их проклинаю. Салом алейкум. Салом алейкум, ака. Ва алейкум ассалом. Хуб ҳастед, ака Аюб? Шукри Худо, бародар, ҳамин рӯз камтар эфира мегӯем, дурдароз кунем. Акай Аюбшо, бар падаратон ҳазор раҳмат. Зинда бошед, бародар. Ҳамун бародаро ки ахурат мекунам, ман чизамо бахшиш мепурсам, ки лаънатиҳо як марди калон чишон дастшон мегиранд. Мо бародар, мана қарр намекунам, бародар. Просто иҷода 51% мо уже зани тоҷик тамошо кесай. Кӯшиш кунем ки бародаро айб ай ранги дигар миллат шида накунем, бародари азиз. Шарте ту ҳозира сарат калай, ту риш надорӣ. Охи риш ҳам бародари бохтариш мегӯям, ришмон ҳамун рози ҳама чи гуфтесан. Охи оз ман риш бум бо мара мегӯям чи охи тиба какай разисан, бародари азиз. Хай демократия, мардум демократия мехоҳад, бародар. Магар Акай Аюбшо, причём зани тоҷик дар иҷа, бародар? Акай Аюбшо. Бале, бародар, гап зан. Ино ми як тӯдаи бесавод ҳастанд. Раҳмат падарат. Акай Аюбшо, ман гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамин ҳар касе ки пешрафти имрӯзаи Тоҷикистони азиза нодида мегирад, онҳо воқеан кур ҳастанд, кур. Раҳмат ба падар модарат. Ҳамин чорта девона биромаданд, чорта девона. Имрӯз бар зидди ҳамин ҳукумату давлати мо акун гап мезананд. Аслан инҳо ягон кас нестанд, инҳо. Ино қатори одамам нестанд ино. Ҳамин чорта девонае ки ҳам бемориҳои рӯҳӣ доранд, ба хотири пул, ба хотири мол, ба хотири анамо иҷро кардани вазифаҳои хоҷагони хориҷии худашон имрӯз биромаданд бар зидди як давлате ки қадам ба қадам рушд мекунад, бар зидди як давлате ки имрӯз чӣ қадар ободу зебо шуда истодааст, таҳқиру таҳвин мекунанд, ҳол он ки аз ҳавои ҳамин ҷа нафас гирифтанд, ҳол он ки ҳамин Тоҷикистон буд ки инҳоро одам кард, ба қавле ҳамин Тоҷикистон буд ки инҳо ба воя расиданд. Агар дар дигар давлатҳо таваллуд мешуданд, шояд ҳоло мурда рафта буданд инҳо. Имрӯз он нафароне ки мебароянд аз ҳисси ватандӯстӣ гап мезананд, онҳоро чоплусу лаганбардору дигар чизо мегӯянд. Лекин ман аз ҳамин рӯз гуфтанӣ ҳастам, ки аз ҳамин минбари баланд инҳо пайтоба ҳастанд, пайтоба. Як ҳамин калима ҳаст бо номи пайтоба, як матои латтагиро дар пой мепечанд ва вақте ки чиркин шуд, ҳамона мегиранд, дар як тараф мепартоянд. Ино ҳамон пайтобаҳои хоҷагони хориҷишон ҳастанд. Дар пойҳояшон мепечонанд, вақте ки чиркин шуду нолозим шуд, баъд мегиранд, о як тараф меғуронанд. Ба ҳамин хоинои миллат гуфтанӣ ҳастам, ки бисёр додувой кардед, бисёр худтона нишон додед. Рӯзе мерасад, ҳама ҷавоб медиҳӣ. Ба хотири он ки миллатро таҳқир кардед, ба хотири он ки модари миллатро таҳқир кардед, ба хотири он ки як миллате ки аз Рӯдакӣ то Лоиқ шахсиятҳои бузург дорад таҳқир кардед, ҳамаатон ҷавоб мегӯед. Боз гуфтанӣ ҳастам, ки шумо ҳеҷ кас набудед, ҳеҷ кас нестед ва ҳеҷ кас шуда наметавонед. Як ватандӯст, як ватандӯст беҳтар аз ҳамаи шумо ҳаст ва шумо ҳеҷ будеду ҳеҷ ҳастеду ҳеҷ мемонед. Акай Аюбшо, акай Аюбшо, раҳмат барои чунин барномаҳо. Бигзоранд ин барномаҳотон бисёртару бисёртар шавад, ки боз ҳам сатҳи ватандӯстии ҷавонон хело зиёд шавад. Ман ба шумо ташаккури зиёд мегӯям ва кӯшиш мекунам дар ҳар як барномаҳоятон баромад дошта бошам. Раҳмат, ака. Зинда бошӣ, бародар. Ташаккури зиёд барои гапҳои хуб. Зинда бошӣ. Бале. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Сози хуби, бародар? Шукри Худо, бародар. Дар сари кала ҷонам, ака. Дар сари кала ҷонам. Чизи мегем, марҳамат, чизи бигем, мизанем то шачаханашин. Ҳамеша зинда бошӣ, бародар. Мо хатитем. Ака Аюб, ба пеш бахон. Зинда бошӣ, бародар, зинда бошӣ. Бале, бародар, ман гӯш кардам. Зинда бошӣ. Мара чизи мегем, бародар, марҳамат, ба худам як соат вақтон метавон, марҳамат. Чизи мегем, худтон шумо пас мезанем. Чизи мегем, марҳамат. Мизанем точка чаханашин. Пожалуйста, чизи мегем, шумо бубинед, хатима савол ҷавоб кунем. Қадар шумо мард ҳисоб мекунед, мухолиф ба ном. Кубурам як саволи ман ягонтан ҷавоб надодистам, видео пастияни ҳаста. Хоҳаротона проститутка гуфт, ҳазрат чи мегӯяд, кумура як камтар як ҷавоб де, ку ман намедонам, мардум ман ҳамин видеоро ожид бовар кунед, WhatsApp просто номер бисёри бадай. Агар ишонтон метавон, ҳар як кадомша медонем, ҳамин ҳаста. Ку бубуро қадар шумо марде, ку бубуроем, ку бимбирем Арыстонда, бимбирем беномусо. Мо номус дорем, буромада гап задесем. Мо беномус нестем ради шумо. 3-4 ҳазоре ки ҳастем, худтон мегем. Мо нангу номуси мардӣ дорем. Мо намегузорем, ки як як зани тоҷика, як хоҳар, як аз дигара пас бизанад. Мо то қатраи хуни последний мо меҷангем. Як бор кардем ами шумо, назатиё, ҳаромо, лаънатиё, я вас проклинаю, я вас проклинаю. Худо лаънатон кунад, модарро бурдем, чӣ коро кардем? Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, дӯст пеши бар, мо ҳамеша дар бари шумо ҳастем. Адисм чизе месай, метавонам кадесам. Ман ин шакалора нобуд мекунам. Ман инро то нобуд шуда накунам, ватан бар намегардам. Ин шакалора ҳафтсад чанд нафар камай. Чота кор накардеса. Ман шакалора ҳамаша меёбам. Крисое ки таи подвала ҷой шидагиянд, ҳама ёро ман меёбам. Бимбирем беномусо. Ами видео амин ами тамоми хоҳарои миллати тоҷика. Агар ту хита тоҷик бигирӣ, нанг номус дошта бошӣ ту. Кубур ку? Ҳимоя ку? Зани тоҷика? Беномусо, чортико. Я вас проклинаю ещё раз. Иқболи чумо, гӯшум кеси. Дар баради сақача. Бугро гап зад. Я тебя проклинаю, собака. Проклинаю тебя, собака. Худо лаънатат кунад, падарта лаънат кунад. Худо лаънат кунад Абдуллои Нурера. Кабири, Худо падарта лаънат кунад. Худо лаънатат кунад, каламуш. Лаънат ба тиқа шумо мардум куҷо бурдестем шумо? Дилтон намесӯзад? Худ буромадӣ гуфтӣ, ки Иқбол зани тоҷика чақа нашин. Эй лаънатӣ, главный помощник та. Эй Худо лаънат, ура Худо зад. Агар касал бошад, Худо зад шура. Проклинаю собака. Ман намехоҳам, ки бимбирам одам. Ман намехоҳам. Бояд ҷавоб бидам пеши мардумда, пеши миллатда. Ман ҳеҷ кара намехоҳам. Ҳеҷ кара. Мебирам, меравад тамом. Бояд ҷавоб бида собака. Бояд ҷавоб бида. Шуморо собако, он фарзандое ки имрӯз ҷакидесен, шумо фарзандотон ҷавоб медиҳад. Ҳаромо. WhatsApp. Мо кормро пеш мебарем, ҳамин хел аст? Ҷавонон, мо фақат ба пеш фақат. Биёем, як удар шед. Биёем, имрӯз падари миллат фахр кунад. Тамоми байрақи дар тамоми ҷаҳон байрақа боло кард. Ай автономия гардон миллат мона. Чӣ қадар пешравиҳое аст. Зани тоҷика ба хотири ҳамин зани тоҷика баргардон. Як камтар баномус ша. Номус дошта боши ягонта. Юристо, блогери, хай блогери морали ҳамиш ду группа як чумои дигар, се группашам ки намешавад як комментария бинависем, ма интересный комментарияи шумо. Ин блогер нагем, як группаи запрещено шумо бигем брава. Беномусо. Худо лаънатон кунад. Кӯрнамако, кӯр мешем. Модари тоҷик дар ба дар бад. Баргардон. Гира мекард модари тоҷик, фарзандошон дасташон мурдагӣ мегаштанд. Кӯрнамако, Худо лаънатон кунад шуморо яхелта. Кӯр мешем. Лаънат ба шумо. Дар канса мерам. Бимбирен шумо номардо. Буромадаи соф аз таккаи қувватфи лаънатии нури хоинаш буромада бо ҳаму мардума ба дигар раво бурдеса. Ман имрӯз ҳамаша фаҳмидам. Бо мегумтон тамошо кунед. Насиб бошад дофига эфирда ман мемонам шумо. Ки имрӯз успед накардам. Имрӯз будурем ман се видео бисту чанд минутае, ҳафт ҳашт минутае ва 40 секунда чӣ мегӯянд, чӣ ният дорам. Қисми як, қисми ду, қисми сеш буромад уже. Се қисмаш буромада байни ду рӯз. 5-6 соат видеоро ман мешинам, он гапое ки лаънатиё зидди ин миллати мову шумо, агар ту нанг номуси шаҳрванди Тоҷикистон бошӣ, агар дошта бошӣ, тамошо кун, мефаҳмӣ ин лаънатиё чӣ мехоҳанд. Иша модарша дар шири сафедаш фалон мекунад ва мемонад модари тура, хоҳари тура, оилаи тура. Сахт беномусӣ. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Ҳаме гуфти ҳам гапо ака, ман на вай тарафдори шумою, на тарафдори вай гурӯҳе ки шумо мегӯед, не ки охи дар ҳақиқатан овозам омадаестай. Аҷоиб бот овозот. Хай ҳамин тарафдори тарафдори бе, ман як савол ман намефаҳмам, шумо намедонам ман чӣ хел ба дигар дарши гӯшат кунам. Чӣ мегӯ тарафдори ӯ нести, тарафдори ман нести. Та мо тамошо кардагӣ мешиносишон киян амо? Ма гуфтам бая подписаться кардагӣ ма он сагита. Подписаться кардагӣ Муҳаммад Иқбол дигар дигарша. Не ки ман не тарафдори, не тарафдори шумо, не тарафдори бая, просто ими мнение ман ҳамин ки шумо мегӯед ки пешравӣ ё як кас дар омад пешравӣ ва ё куран мега дар Тоҷикистон чӣ пешравия? Ина ма дар ғарибиём, ина ма дар ғарибиём азоб кашида кор мекунем. Ҳадис ягам метия кани защитаи президент, кани защитаи президент. Ара ҳаст, ҳаст. Заминтон додесан, додесантон. Бара кор ки деҳқонӣ мекунӣ, чӣ кор мекунӣ, бара 40-50 гектар додесан, 49 сол аренда. Бара бигӣ любой корта пеш бар. Ту чӣ мефурад? Ту хона бикунам битанам. Ака. Хона накунам, не, просто давлат, не, давлат дар тарафдорӣ мекунад. Дар дорӣ чӣ касб дорӣ ту? Ман чӣ касб дорам? Ман агар ман дар донишгоҳ хондагим, диплом дорам. Дар донишгоҳи академияи идоратони давлат назди президент хондагӣ диплом дорам. Як дар Тоҷикистон вақте ки ба сумай гӯш гӯш як ман гап занам, баъд гап занем. Дар Тоҷикистон ки сум мети вай мекунӣ, дар ҳамон ихтисос кор мекунӣ, ҳамун суман нест шароит ки ҳамун сум ҳамун супорӣ. Тра пул гуфтанад. Так точно, бале, пул гуфтан. О, пул гуфтан. Факт далел гап зан. Факт далел? Факт далел ҳозир дар Тоҷикистон ҳама ихтисоса бар сум мегирӣ, ҳама ихтисоса. Дурӯғ нагӯ, бародар, аз Худо наметарсӣ. Дурӯғ нагӯ. Худо намебахшад дурӯғгӯра. Аллоҳ шоҳид, ака, ака, Аллоҳ шоҳид аст ки ҳама ихтисоса дар Тоҷикистон ба сум мегирӣ. Айноми Аллоҳ гап наза, айноми Аллоҳ гап наза. Илтимос мекунам. Чизе ки ба чашм дидам, ман қасам мехӯрам. Ман надида бошам, надидам. Шумо факт далел. Илтимос мекунам. Ман юрист ҳастам, ман бояд бибинам, бихонам, биқапам, бояд ман бичашам ки ман бовар. Ман та чӣ бовар кунам? Ту буромада як террорист ки ҳамун группаро ту дастгирӣ мекунӣ, ту буромада имрӯз чун чӣ гуфтеси? Чӣ хел ман тра бифаҳмам? Чӣ хел ман тра Факт далел. Нем хел аст, нигоҳ кун, ина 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 ма баромада гап нестам, ки ариза кардам. Ина ина коро, ина корое ки анҷом додесам, имрӯз буд мекунам шуматон нахи менависам тоҷикӣ, ба русӣ перевод мекунам, печать мекунам, мебарам. Ина факти далел, ина ира кор мегам. Ту чӣ дурӯғ гуфтеси? Факти далели шумо ягон кори ягон касби нашидеста, ягон нашидеста. Президент шедам гап занаку, ҳама мурд шидаган, риш шидаган. Тормози, брат, тормози. Факти далел. Ну қайтон кисам, ки ту сағироту имрӯз пага пул намеовад, такси зада гаштесем, бимбирен ярсона. Ахи такси мезанем, дальше мерем, мефаҳмӣ? Ягон тоҷик шумода пул рӯй намекунад, ман иҷозат наметам. Рӯй мекунам, ман ора шаҳрванд ҳисоб намекунам, барое ки исоқфаи экстремизм, терроризм намебахшам. Ахи кор мекунам, ахи шикастон метам, ахи нобудтон мекунам. Я вас проклинаю, ки ҷавононро шумо пушти панҷара бурдистед. Пусть азоб каша, пусть бифаҳмам. Ман намефаҳмам шуморо, иша гӯш намекунам, не ки чӣ мекунам. 90 рӯз бефакт далел ман гап намезанам. Салом алейкум. Ба факту далел. Так. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, бародар. Хуби, тинҷӣ? Шири худо, бародар. Оиди ҳами чизо гап задӣ, мавзӯе ки демократия, ҳамин чизо, қонунӣ. Не, бародар, биё, чӣ наки, ман як нафар ҳастам, бародар. Ман корома ман менависам ба мебурам, гап мезанам. Ман кӯшиш киста, ки назди ислом бурам, назди конститутсия бурам. Ҳамин Муҳаммад Иқболи Садриддин, Муҳаммад Иқболи гадое, ки мардум меган, яъне чумош меган, ҳамин одам карта мондаге, ки терроризм эълон кардаги. Ҳамин мардум, ҷавоно рӯи киса 700 чанд нафар шида. Чӣ гуфтанӣ? Ҳамин мавзӯимон ҳамия. Чӣ гуфтанӣ? Ҳамин ҷавонора ту чӣ гуфтанӣ? Ҳамин гапи тира гӯш кунед, тамом. Ҳамин гап ҳамин ҷавонора бугӯ. Яъне чӣ, як бор дига такрор кунед. Ҳамин Муҳаммад Иқболи, яъне бисёр дамо чумош меган, лохш меган, гадо, терроризм эълоншон карда. Муҳаммад Иқболи Садриддин карта мондагиай, пул талаб боре, ки роӣ кунед. Ҳамин ҷавоно роӣ кестан, пушти панҷара рафтестан. Чӣ гуфтанӣ ҳамин ҷавонора? Машааллоҳ мегӯм, кори беҳтарин мекунанд аз як тараф, ва ӯ нафарое ки пул равон карда. 15 сол тюрьма рафтесан. Шумо розием? Шумо розӣ ҳастед? Модарои шумо гуфте, ки модарое ки модарои шумо мегӯяд, ки модарошон ташна. Ай савол нагриз, беилтимосом мекунад камтар. Дигар миллатҳо мо тамошо. Я минут, я минут, я минут. Модарои ҳамун гишна мондисан, заношон бева мондисан, кӯдакошон гишнаву ташна. Шумо розием? Не, ман розӣ нестам. Шумо розӣ? Худат розӣ, ака? Охи, ман розӣ бошам, ман намешинам, ахи судбозӣ намекунам қатишон. Ҳашт карташон маҳкам, последний карташон маҳкам мекунам. Ту мегӯӣ, ки ман шалом мегӯӣ. Хоб, бубин. Ака, киштаге кругда як фикр кунем, ба гап занем. Ман фикр кардам. Хоб, гӯш кард, ман хита гӯш кардам, ман саволи маро ҷавоб. Ҷавонора чӣ гуфтанӣ? Ҷавонора бугӯ, ягон чи, ҷавонора чӣ гуфтанӣ? Ҷавонора гуфтаистам, ки ӯ нафароеро, ки шумо номбар мекунед, ҳеҷ ягонташ ба дасти полиси тоҷик нахӯрдаай, ягонташ пушти панҷара нарафтаай. Ман инро гуфтаистам ва Ман шумо худат дози гуфтӣ, ки гӯш кун, гӯш кун, гӯш кун, ва гуфтӣ, ки 400, охирам худаш Иқбол гуфт, 100 чанд ҳазор кайган омода. Худаш гуфт, охе чӣ дурӯғ мегӯед шумо? Хати назарти ӯ мардак барои пешравӣ, барои пешравӣ мардуми тоҷик ҳаракат кардааст. Бес бе, ту гуфтӣ, ки ӯ ашоти мардум пул нахӯрдиса. Худаш гуфт, ки 118 000 роим карданд, 118 000. Яке дурӯғ мегӯяд, бисту чанд ҳазор рои карда як монда. Ам одамо ҳамаш дар кофтугоҳ ҳастанд, ӯро маҳкамшон мекунанд, срокҳои вазминшон мекунанд. Модарои пиршон гишна, заношон бева мемонад. Ҳеҷ вақт ӯро ягон кас 15 сол нигоҳш намекунад. Кӯдакошон медонанд, ки ҳар як ҷавон бес ҳар як ҳаму Мо ду се кӯдаки дорем, сагра мемонад. Шумо розӣ ҳастед? Ҳоз гуфтӣ не, ҳоз ту гуфтӣ ки ҷавоно пул нахӯрдесанд. Иқбол хуш гуфт ки ман ҳамқа пул роӣ кардам. Ман нагуфтам аз ҷавоно пул нахӯрдесанд. Ҳо, ҳақиқатан да ӯ талаб кард, яъне ба хотири чӣ? Ба хотири ки пешравӣ ҳамун контенте ки дора, ба пешравӣ хок мекунад. Бес, яъне ту ҷавонора чӣ набр гапа, беса, ту гапа набр, беса, гапа набр. Охи ту саволи мара ҷавоб надодеси. Саволи мара ту ҷавоб надодеси. Тармазӣ, тармазӣ, тармазӣ. Ту бугу ҷавонора ки террористора дурустай пул рӯй кардан ё ки не? Бо ҳам юристо ку айдан шумо мо бифаҳмем. Ки террористай? Назарат Ислом на территории Российской Федерации терроризм эълон кардагиям. Барои чӣ? Хай худ дастгириш мекунӣ охе. Не, барои чӣ терроризм? Салом алейкум. Шери нарм. Салом алейкум. Алейкум салом. Ҳамин Муҳаммад Иқбол чӣ гуфтанд, бародари азиз? Ҳамин чумое ки мехӯшад руғана кадай чиша муша тари ранги Наташа ё ки номи ҳам ягон зани франсузе ки дар мкади судагия баъд дорогаи мкадои Европа пул тарбидесай, чӣ гуфтанӣ? Якумш ки ман Муҳаммад Иқбола намешиносам. И барои ки ман дар интерес нест ҳар каса тамошо кардан, нав ҳамин бегаҳ дар эфири шумо ғалтидем. Ман як чиз мегӯм, ака, бениҳоҳи ба як чиз мегӯ, бародар, як минута илтимос мекунам, канали ман дар проверка илтимос мекунам, бест переводчикои шудагиам, ман наметарсам, ман депортатсия рӯзи пага мекунам, ман бисёр чора уже нарушат кесам, ман наметарсам, мефаҳмӣ? Мерам як моддимо сизода чи спиртура месам, ман бародар наметарсам. Переводчик кесам ки ами исо гушти як чи хушак мегӯ. Интереси набоши, исо хваю зид экстремизм, терроризм гап десай. Илтимос мекунам, интерес ишка браво, бародари азиз. Надро илтимос мекунам, бародар. Майлаш. Гӯш кун, охи одамзод мегам ку каб айдани хуш тир мехӯрад. Як пут мегӯй тамом. Салом алейкум. Намефурам. Салом алейкум. Назар ака, саломатӣ хуб? Шукри Худо, бародар. Ман инҷа гӯш кардистаму баъд ҳамин бародаре ки пешакӣ суҳбат доштем, як чиз мехостум гуфтам. Бародарҷон, ҳамин ту ҳамин ақидада ҳастӣ ки ҳар як давлат камбудӣ дорад, ҳар як ҷангал хару хуги хича дорад. Гӯш кардиста ҳамин одам? Одам ака 90 рӯз маҳкамаш кардам, ман бародар намехоҳам ки дар кор нест бародар. Барои чӣ? Барои ки вақте одам ай камбудиҳо гап зад, бояд аз ҳамун пешравиҳо ҳам гап занад. Ҳамин касе масалан 10 сол пеш Душанбеда буд ва ҳозир Душанбее ки ҳозир ҳаст, агар муқоиса кунад, аслан замину осмон фарқ дорад. Ман барои чӣ гапа мегӯм? Шояд баъзе гапҳош ҳо 10 сол пеш мегуфт, туғри буд, тағабозӣ, ису усу, и гапҳо мисол, ҳозир ҷавоно, ман худам шоҳиди ҳолам, ман дурӯғ бугум, Аллоҳ ҳаст, мисол, чӣ ҷои дурӯғай? Бозам мегӯм ки ҷангал хару хуги хича дора, як ҷода як ноҳақӣ мешаву ино мегиранд ҳамин проблемаро об ҳамаи Тоҷикистонро дар гарданаш мезананд. Ҳамино аз рӯи Худо гап зананд, мисол ки ҳамин ақидада бародар, ё бояд ки ислом пазагия, ё бародар мо ай мавзӯъ кӯшиш кунем ки бародар азиз, ҳамин Иқбол ҳозир ҳамин корое ки кесай, хай худат одаме ки дидагӣ бародар, ба фикри мо аймада калони ҳамин уже бародар, мо ҳама мо уже чумомон ҳуй кардем, ҳамин Иқболи чумо ҳама медонем ки қарздор, худ чанд бор гуфт ки ман айналу қарздорам. Ҳамин ҳозир ҳамин корора кесай, гурӯҳ бисёр хандидесай, мурдаш баровард, бародараш клон пул ҷамъ кесай. Як чиз бугум да бародари азиз, ҳамин чӣ гуфтани ҷавонора? Ман ҷавонора гуфтанем ки бародар, ман барои чи ҳамин чизда хел гӯш кардам, ҳамин гӯш карданам чӣ хостум гуфтан ки ҳамин як проблемае ки дар Душанбе ҳаст, фарқ надорад дар куҷо ҳаст, ҳамун чиза дар тамоми ҳукумат бояд ҳамин хел гумонбар ё ки гунаҳгор дониста нашавад. Одам бояд камтар ақл, ҳикмат дошта бошад. Масалан, ҳамун нафарро ман ин гапҳоро мегӯм, ба виҷдоншон худшон муқоиса кунанд назди Аллоҳ ё ки назди Парвардигор худшон, барои худшон баҳо битанд. Ҳамун мераванд Европа ё ки Россия ё ки як ҷои дигар, мегӯянд моро масалан Риш мо намемонанд. Аслан мебинӣ худшон дар ҳамун ҷои озодӣ ҳастанд, ки риш надоранд. Ё ки мегӯянд моро бизнес намемонанд. Ҳамун ҷода мебинӣ ягонташ бизнесмен ё ки бизнес ҳуй кардагӣ нестанд. Ҳамин одами мекардагӣ дар ҳамин куҷое бошад, дар ҳамун ҷангалам, гуфти гапо, як лава кишта барои худаш як ҷое месозад, ки зиндагиша пеш бара. Одами мекардагӣ. Одами намекардагӣ феълаш ҳамин хела ира аз бахилӣ ҳамин хел пайдо мешавад, ки ана уҷа моро намондану моро ихел кардан. Вақте худат як дара зади маҳкам боша, бо дигар дара биза. Ҳамин хел одаморо ман ҳаминҷа медонистам, ба худо, испан дуд медоданд, ҳозир мебинӣ Лексус қатӣ мегарданд. Ман ба худо ин гапҳоро ман шоҳидӣ метавонам назди худо. Ин чизҳоро ман барои чӣ ҷавонода гуфтаистам, ки бародаро, ҳамин касе ки мухолифай, фарқ надорад, ҳама мисол барои ман фарзанди тоҷикин, баъзе фиреб хӯрдагин, баъзе ҳуштон дар ким ки ҷо намефаҳмин гап дар куҷо рафтааст. Ҳамин Аюб шуморо насиҳат мекунад ё ин ки як одам насиҳаттон мекунад, фикр накунед, ки ё ба зарарай, ё ин ки намедонам амниятия, ё ба фоидаи давлат кардесай. Не, шуморо барои ҳамин гуфтаестае, ки ояндатона насӯзонен, аз қафои касое рафтесен, ки то ӯ рӯзакора номи шуморо дар забонашон намегирифтанд. Истифодаи ҳамон нашавен. Як камбудии давлата болои сари шумо меоранд, мерасонанд, гӯё ки ҳамаи давлат ҷангзадаю ҳама қашоқа. Ихе нест. Агар ай хубиҳош ба худо гап занем, киликҳои дастат буд меша, ҳеҷ тамом намеша. Барои охирон суҳбатам ҳамин, ки барои ҳамдигарфаҳмӣ ё ки ҳамдигар фаҳмидан аз хубиҳо ҳам бояд ҳамон одамои мухолиф як бор чашмошонро ҳуй кунанд, баъд шояд дар як мобайн биёяну як фикри аниқ кунанд, ки бес ки мо дар ҳақиқатан баъзе норозиҳо ҳаст, ҳамин норозиҳоро иншоалло оянда оста оста буд меша, халос меша. Ба чӣ хотир? Ба хотири ҳар як давлат, ҳар як давлат, яъне камбудию ё ки як норасоии худша дорад. Ҳамин хона хонае, ки падар фарзандша ҷанг мекунад, гӯшша мекашад, ба хотири чӣ? Ба хотири оянда як кас шава, як гуфти гапо ёрдамчии падару модар шава. Я агароти 20 метра дорем, дар ҳамин пури мусорай, як кас намебурад тозааш кунад. Мефаҳми, ака Аюб? Чизҳоро барои чӣ гапҳоро ман мегӯям? Барое ки ҳар як одам агар вазифаи худша иҷро бикунад, дар давлати қашоқай, дар давлати бояй зиндагӣ мекунад, намекунад, агар одам калаша кор фармонад, агар дар фикри ақидаи худаш бошад, як информатсияро гирифт, ҳамун информатсияро хуб агарам хел распределить кунад, чӣ ба ҳамин ҷо ҳамин кор шуд, ҳалли масъала чия, дар бораи ҳалли масъала гап зананд, ин хубтарай барои ҳамон одамои мухолиф, чем ӯе ки танқид мекунанд. Баъзеҳош дар даҳани оча фалону беҳмадону. Хай, ин чизҳо Ютуба ҷазир кардем, ба худода, як шармандагиам бугем мешавад, ки пага оянда ин наворҳоро бо нигоҳ мекунанд, санҷида мешаванд. Ӯ нафарро агар дашном метиҳанд, мегӯянд: о, бес ки ин нафарҳо агар Тоҷикистон биёянд, як характери радикалӣ доранд. И дар Ютуб масалан як нафар зичон гап мезананд, ӯро резкий падари як каса, модари як каса, чоплусу сурати шоху қавру бало мемонанд дар Ютуб. Фикр намекунанд, ки як каса эътиқод шуда ё ки як каса масалан ҳамун номусуша даст мерасанд, ё ки фикр намекунанд, ки бе як одам ҳамин фикрша гуфт. Хай, бигзор ватана таъриф кард, маънее надорад, ки чоплус шуд. Бубура, мегум, ҳар як аз мнение хиша гап зан, охи, бародар. Охи, ҳами гап сари ана ҳамие, ки вақте ки мнение та гап мезанӣ, мнение та гап мезанӣ, мегӣ ҳамун ҷо шумо ҳастен, чаро масалан дод мезанем? Ҳамин гапта ҷавоб ту ами охир мега, ки шумо намебуроен мнение хитона гап занед, группа бисёр экстремистош. Як мебуро гап мезанӣ, ами як минут гап мезанӣ, ягон хуби, ягон пешавира мегӯй, сразу ту чоплусӣ. Ман ба худо қасам, ман намехоҳам, на, ман намехоҳам аслан, ки ман мебинанира бинам, виса кардан наметавонанд, хуба айганда ҷудо кардан наметавонанд. Як чизе ҳаст, ки як бадира дидӣ, ҳаракат ки ба хубӣ ҳалаш ки, ки ҳамун паат пага калон нашава, як ҷанги калона ба миён наёра. Ана иҷа безебии кор ҳамие, ки Инҳо ҳамаш ай камбудӣ гап мезананд. Як бор бояд ҳамин акай Аюба ман намешиносам, намедонам, надидамш, фақат ба хотири як чи ҳурматш мекунам, ки даҳҳо бор мега, ки э бародаро, хайку майли, маро чизе мегин, намегин, ҳаёти худтона насӯзонен, ҳаёти худтона насӯзонен. Любой ҷо камбудӣ ҳаст, буд, дора, мемона. Як худовандае фақат бекамбудӣ. Агар ҳамин Тоҷикистонда тилло бора, тилло бора, пага бо гапша меова, як кас, як кас мезана. Фаҳмидем? Барои ҳамин нав ҳар чизе ки обод мешавад якҷоя. Ман медонистам, агар ки ҳаракатҳо аз пеш мебудану баъд ҳамин гапҳоро мезадану вай мекарданд, хай, бо камтар, мисол, масъала дига хе мешид. Не ки охир то дина рӯза забони ҳеҷ када ҳамин муҳоҷиро набуд, ҳамин ҳеҷ ҳамин муҳоҷироро дар фикраш набуд. Масалан, ҳозир буромадаему муҳоҷироро настроить мекунем зидди як видеое, ки дар Ютуб пайдо мешавад, намедонӣ ӯ аз чӣ ҳисоб шудагиай. Ҳамоми гап муҳоҷироро психологически ҳамун гипнозшон мекунанд, медизану зидди чӣ, зидди хай бигзор, масалан, камбудӣ ҳаст, ҳо, лекин ҳамун камбудиро радикально набинен ақаллан. Ин ҳамиҷа гап. Ҳамун давлат вақте қатиш буромадӣ, мухолиф ҳам бошӣ, ором, озод, хуб қатиш суҳбат кардӣ, ман 100% боварӣ дорам, аз лиҳози чӣ, аз лиҳози ҳамин як хел бародарое ки ҳастанд, мисол, ҳукуматда кор мекунанд, баъзеш, мисол, бозоронда ҳастанд, ҳама ҷо ҳастанд. Бисёр одаморо дар ҳаёт мебинӣ, вақте ки камбудии ҳамун нафарора, мисол, як хел ҳақоратчия ё ки як хел гапҳои бад пас мезананд, дар рӯшон мулоим мегӣ, оно иваз мешаванд. Ҳичи дигар ягон баҳси мунозира пайдо намешавад. Як вақт як давлати калона ту бурои як одаме, ки як дарахт шинондагӣ нести, барои айбинӣ боло гап занӣ, гапҳои радикалӣ, вай мардак дар ҳақиқатан бояд пеши ин одаморо бигира. Пага меояд, як ҷиноят мекунад, ӯ худаш намефаҳма, ӯ дар иллюзияи дигаро ғалтидагиай, ҷо мефаҳмад чӣ кор кардааст. Бачара, ҷавонмарда, хунаш дар ҷӯша, мегиранд, истифодааш мебаранд, ҳаёташ сӯх рафт. Проблема ҳамин хел ҳал мешавад, ки вақте ай хубиҳорам суҳбат шавад. Масалан, мегирем, спортивный движение чӣ достижение карданд, масалан, купруксозӣ соли 2010 то ҳозира куҷо сохта шуд, кадом туннел ҳуй шуд, кадом ҷоҳое ки, масалан, чӣ мегӯянд, площадкаи детскиҳо обод шуд, куҷо девятиэтажка шуд, куҷо ҷои кори нав пайдо шуд. Аз ин чизҳо ҳам, илтимос, бояд гап зада шавад. Бигзор ман мухолиф бошуму, бигзор ман мухолиф бошуму, лекин мухолифи честный бошум. Анаи ҳолатда ҳалли масъала баъд пайдо мешавад. Мардум шояд фикрош иваз шавад, современный подход қати мардум ё ки қати шумо ҳам суҳбат мекунад, қати ҳукуматам шояд оянда дӯстӣ шававу як рафоқатӣ шава. Фаҳмиди, акаҷон? Ман ин фикри шахсии ман, ман намехоҳам бигӯм, ки и дар 100% ҳамин чиз рост аст. Ба як чиз дига да мо як 100% рост гапот. Бояд бигам, минус плюсам бояд бигам, охи бародар. Ман як чиз дигара намефаҳмам да, бародар. Ман дар ҳаёт, мисол, ҳама чи анализ мекунам, барои худам дарс мекунам. Ҳай, мардуми тоҷики мо, Худованд умри ҳамаша дароз кунад, ҳамин як кинои туркӣ мебирояд ку, ҳаморо ҳамаша хел досконально тамошо мекунану турк мешаванд. Мебинӣ, причёскаам туркӣ шид, ҳамун сатри либосҳоам, ҳамун либосҳои занонаам туркӣ шид. Як таи дига мебирояд эронӣ, масалан, кинои Юсуф, Ҳазрати Юсуф, мебинӣ, хша ҳама Юсуф кард причёска. Мо ана ҳамин корои мо, ана ҳамин корои мо. Ман барои чи бисёри ҷода мегӯм, шояд аз оилаи худам сар кунам, бугум, сатр карданӣ чиста, сатри занакӣ пӯшкӣ, ҳамин кампирӣ пӯшкӣ, ҳамун сатра, мисол, як кас бубина, бо ҳавас накунам. Мисол, дар ҳақиқатан ман мебинам, баъзе ҳамин хоҳарое ки ҳиҷоб мекунанд, бисёри бад, бисёри бад, акаҷон, вульгарный бад мепӯшанд. Аз ҳамун мини юбкада байтар метованд, яъне чӣ мегӯянд, ҷолибтар, хеле ҷалбкунанда метованд. Барои чӣ гапҳоро мегӯм? Барое ки мо фикрҳомон дар дасти ким киёе ки ҳам хел управлять карда дар ҳақиқатан метавонанд. Ала ҳаминҷо мардуми тоҷика гуфтан дар кор, ки бародаро, куҷо направление мерай, бира, зиндагита шӯхӣ нафаҳм, зиндагӣ шӯхӣ нест. Барои ду калима гап Ҳаёти ҷавонита насӯзон, нистоита. 15 сол, бародари азиз, ман ҳамҷо гуфтаистам шумо ки канали мара перевод кистан, канали ма зидди экстремизм, терроризм аст. 15 сол як просто ҳамин кав гайдан хиш тир мехӯрад. Ман боеро набу, ман имрӯз фақат депортатсия мекунам, уже чанд бор хай хай мада плевать, бо мегум, ба русӣ мегум плевать, пусть депортатсия мекунам. Бародари азиз, 15 сол шӯхӣ нест. Ман, ака, ман як чиз дигар барои шумо қайд мекунам. Инҷа як мушкили дига ман хел барои худам мебинам. Ҷавонои мо, бародарҷон, ватана вақте ки ту таъриф мекунӣ ё ин ки ту ободиша гап мезанӣ, тура ба як ютубе ки ҳоли доранд, ҳоли як ютуб, як канале ки ҳоли ҳеч да кор намеояд, як се чор одам тамошо мекунад, иқа фикри чӣ мегӯянд, ана бад дар ҳаққи ҳама одам мекунанд, чоплусу қавлпусу қавру балопусу намедонам, як гапҳо мебуроранаш. Ана баъд мегӯянд ки ана уна одам дар уҷа як гап гуфт, ӯра террорист гуфтанд. Охи, вай масалан мегирем, ту ба як ютуби доштагӣ мардума ход наметӣ, дар даҳа шата қатӣ мезанӣ. Ман ҳамаро дар назар дорум. Агар ака Аюб турам бикунӣ ҳамин кора, даруд мегӯм ки ака Аюб ол накада ё не, ки агар бикунӣ, ман зангт мезанам, мегӯм: «Ака Аюб, наки кора, бон мардум гап зана ё ки кадомеш бон гап зана, ақорат накуна, гап зана, мисоле ки справедливо, хубию бадӣ гап зана, мисоли ҳам мавзӯъ бикӯ як рӯз, хубию бадӣ». Масалан, барои чӣ? Ба хотири ба як канали ютуб мардума шата қади дар даҳан мезананд. И пага рафту ки пага рафту ба хели феъли ақидаи арабишон қатӣ бигиранд, худое накарда, бисёр як худо вой мешавада, вой. Аввал дуо кунем худоро, ки ҳеҷ вақт шахсое ки фикрҳои бад доранд, ҳеҷ вақт ба мақсад нарасанд. Ояндаи 200, 300 соларо фикр кардан дар кор, ки тоҷик ё ки миллати тоҷик аз байн нарава ба ин системае ки имрӯз ино инҳо гуфта. Яъне ман чия дар назар дорам? Ҳамин фикрҳои мардума дузида ба ҳамин киноҳои туркию ба арабӣ, мефаҳмӣ? Ососа арабзада нашавему туркзада нашавем. Ин чизҳо бояд строго, строго, ин чизҳо бояд зери назорат бошад, ки тоҷик тоҷикита ки, худота ибодат ки, чӣ коре мекунӣ бикун, аммо дигар культураро дохили ҷа наёр, ки пага оружие дасти як давлати дига мешавӣ, агар характери ӯро ана дар инҷа ба воситаи филму ба воситаи чизҳо. Ая мушкилай, мушкили дига ие ки касеро гӯш кунанд, бовар мекунанд. Ҳамин заковати мардума бояд ай фундамент бояд мардума бифаҳмонӣ, ки ҳе мардак, чӣ источник, чӣ гапе ки ту меёвӣ мезанӣ ё ки чӣ гапе ки мезананд, илтимос, факту далел дошта бош. Нашавад ки рӯзе ки ай забону татинут кунанд ё ки ай забону қапанд, бигӯянд: «Биё иҷа ҷавоб бите», баъд гиряву ноларо бизанӣ, баъд дар ҳаёт хита то вақти мурданта як одаме ҳис кунӣ, ки на дар худат дар кор бошию, на дар ҳаёт. Дар охир як чиқати ба ҷамъбаст карданим, як чиқати ҷамъбаст карданим, ака Аюб, ҳамин бозам мегӯм, ки вақте ки дигар давлатҳо мерем, ҷову маконмона меёвем, бай дурӣ гап мезанем, ки мора, масалан, мора тоқӣ намемондан мондан, мора риш намемонанд, мора сатр намемонанд, мора бизнес намемонанд. Бояд инсон ҳамин корра дар ҳамуҷа худаш риш намемонанд дар иҷа. Хорошо, ту дар ҳамуҷа ку ришта бимон, риш надорӣ, бо боло аз ин мебурӯӣ, мегӣ ки уҷа мо дар риш намемонанд. Ту дар як давлати свобода зиндагӣ дорӣ, ҳамуҷа дам худам намемонӣ, ҳамуҷа даз мегӣ мора бизнес дар иҷа намемонанд. Дар ҳамун ҷое ки зиндагӣ дорӣ, давлати бои хуби свобода, ҳама дар сатҳи баланд, ҳамуҷадам ту бизнес накардестӣ. Ва дар охир бо ояти қуръонӣ ман ба анҷом мерасонам. Парвардигор мефармояд, ки лима тақулуна ма ла тафъалун, чӣ ба шумо чизере ки мегӯен ба даҳанои худтон ва ҳамонро намекунен. Одам вақте ки як гапа, як кора мега, бояд ӯ кора худаш пешакӣ кардагӣ бошад, ки ба дили инсон таъсир бирасонад. Ва асли ислом, боз дар охир ҳамин мегӯм, ки сулҳ аст. Мардума чӣ экономический, чӣ рӯҳонӣ. Чӣ намедонам, поддержка, чӣ ҳамдигарфаҳмӣ ҳамавақт ба як роҳи масъала ё ки бар як роҳи ҳалли масъала овардан ва зиндагии хуб кардан аст. Барои ин чиз фақат ҳамдигарфаҳмӣ, дутарафа суҳбат бо факту далил, бо мағзи сари асабоният, ки чизе айдаҳанат парид биромад, ба ӯ хеле ҳал намеша. Ӯ гапҳо пучанд, ӯ гапҳо ҳеҷ чизе нестанд, ба хотири пагаи гапа мегӣ, шояд 2 рӯз пас пушаймон шавӣ. Инами қадар ма кӯтоҳакак аз ҳамин забони бародари мухолиф вақте ки суҳбат кард, чӯ ихе намекунанд, чӯ ихе намекунанд, шояд баъзе гапҳо дар як дараҷае боша, ки ҳамун ба чашмаш дидааст. Лекин имрӯз вақти расидааст, ки дипломатический моментҳо бисёр дар сатҳи баланд. Коғаза гирифти, рафтӣ, нишон додӣ, отказат доданд. Ҳо, агар гуфтанд, ки не, тағақатия, хорошо, бинавис дар як коғаз, ки иҷа мо тағақати қабул мекунем, ҳамин чиза талаб кун. Ана ӯ вақта ту метавонӣ бурои кира акай Аюба бигӯӣ, ки ҳамин ҷода ҳамин хели масъала, ҳамин хел гап шид, ака, рай масъалаш чи? Ҳамирам дар Ютуб не, дар шахсӣ хе занг бизан, бугӯ, ки чӣ кор кунем ҳамира, рай масъалаш ҳамада ёд. Акай Аюб, шарт нест аввал як хатои як хара дар тамоми дунё нишон тиҳу, бугӯи давлат ҳам хелиай. Ҳамин чизҳоро бояд инҳо барои худшон, агар мард ҳастем, бояд бидонем, ки асл бояд аз ҷанг чӣ қа боша гирехтану аз ҷанг, яъне чӣ қа дур будан, ба роҳи дипломатӣ ҳал ё ки масалан ба роҳи дипломатӣ масъаларо дидан. Ман шуморо дуо метунам, ки Худованд ёру мададгортон бошад. Бародарое ки ҳастанд, нофаҳмӣ мекунанд байни худшон, Худованд ақлшон бута ва ҳамдигарфаҳмиро мобайни бародарои тоҷик, миллати тоҷик Худованд насиб гардонад. Худоҳофиз. Омин. Зинда бош, бародар, зинда бош, зинда бош. Бале, бародари азиз, кӯшиш мекунем, сари эфирда мебурем, гапи рост гап мезанем, мебурен, ҳақорат мекунем, мебурен, чӯтон азизон мегирен, айб шарму намедонем. Бибурен, савол ҷавоб кунем. Вақте ки мегӯй, ки мара ихе пул гирифт, ку факт далел, факт далел, вақатит гап мезанем. Ман любой кор макардам, бугӯ, ишон бите, мебурам, ишон метум, мехонам, бо ба забони тоҷикӣ перевод чӣ мекунем, намегӯм ина, ина, ина ва факт далел. Зинда бошем, бародарои азиз. Илтимосон мекунам, 2-3 рӯз дига мондагия ба фикрам. Бигин, бачае ки ҳастен, мебинӣ, ки як ҷавон амора дастгирӣ кеси, хушвак бифаҳмонаш. Нафаҳмид, мара занг бизан, громкоса бо ма як ду се статьяш бугум. Дуюмо ҷавона барои рӯз баре. Дар паноҳи Худо бошед.